салом алейкум дӯстони гиромӣ. навори омӯзиши мазкур ки тамошо онро шумо айни ҳол оғоз карда истодаед бахшида шудааст ба сохтани сомона ва он давоми вебинар дар ин мавзӯъ мебошад ки тамоми шумо метавонед ба аксарияти саволҳои худ доир ба сохтани сомона ва ҷои додани дар хостинг ҷавоб пайдо кунед. дар ҳолате ки саволҳои иловагӣ пайдо шуд, албатта шумо метавонед онҳоро дар зери маводи мазкур ҷой диҳед ва ман ҳаракат мекунам худо хоҳад то ҳадди имкон ба онҳо ҳарчи зудтар ҷавоб нависам. хуб, вақтро бисёр намегирам ва пешниҳод мекунам ки омӯзишро оғоз кунем ба роли кор. салом алейкум дӯстони гиромӣ. инак навори омӯзиши якум ки дар он мо аз куҷо боргирӣ кардани сервери локалӣ ва насби онро дар компютери худ меомӯзем. инак оғоз мекунем. пеш аз ҳама ба браузери худ даромада сомонаи ospanel.io-ро мекушоем. ҷоизи қайд аст ки мутаассифона сомонаи мазкур дар Тоҷикистон масдуд аст, блок шудагӣ аст. ман намедонам ки бо кадом сабаб, шояд ки бо сабаби блок кардани ягон IP суроғаи он ки инчунин дар он шояд ки ягон сомонаи дигар ҷойгир шудааст он таҳти маҳдудиятҳои давлати мо қарор дорад ё бо ягон сабаби дигар бошад, аммо сомона масдуд аст. барои ҳамин ман ба воситаи Tor онро кушодам. Tor браузер, аниқтараш Tor ман бо Chrome пайваст кардаги ҳастам. хуб, ин он қадар муҳим нест, аммо агар ки ин сомона дар шумо кушода нашуд, шумо аллакай медонед ки он масдуд аст ва ба воситаи ягон VPN онро кушода метавонед. аз ҷумла версияи ин барномаро ки ман имрӯз боргирӣ мекунам, мо ҳаракат мекунем дар сомонаи худ низ ҷой диҳем. барои ҳамин метавонед, агар ки хоҳед маҳз бо ҳамин версия кор кунед, пас онро аз сомонаи мо боргирӣ кунед. агар ки хоҳед ки версияи навтарини онро боргирӣ кунед, пас ба сомонаи Open Server ospanel.io даромада тугмачаи скачатро пахш мекунед дар менюи асосӣ. чунин як саҳифаи нав кушода мешавад. аҳамият диҳед ки дар ин ҷо коди махсус нишон дода мешавад. шумо онро бояд ба воситаи клавиатура дар майдончаи назди он буда ворид кунед. айни ҳол ин код 8616 аст. шумо дар ҳолате ки шумо мекушоед код дигар шудаш мумкин аст. дар қисми рости он меню мавҷуд аст ки шумо метавонед аз он версияи ospanel-ро интихоб кунед. барои мо версияи basic ospanel basic кифоя аст. он сабуктаринаш аст, 468 мегабайт. метавонем онро интихоб кунем. ва дар қисми поини шумо аллакай дар ин бахши дистрибутиви шумо дида метавонед ки ҳамин basic аз premium ва ultimate чӣ фарқ дорад. ба таври умумӣ гӯем, модулҳои базавии асосие ки ба мо лозим аст дар ҳамаи версияҳо мавҷуд аст ва дар версияи basic низ мавҷуд аст. барои ҳамин трафикро метавонем ки сарфа карда ҳамин сабуктаринашро боргирӣ кунем. хуб, мо кодро ворид кардем, версияи ба мо лозимаро интихоб кардем. инак тугмачаи скачатро пахш мекунем. хуб, саҳифаи нав кушода мешавад ва дар ин ҷо барои давом додани кори худ дар ин сомона, яъне боргирӣ кардани ин барнома, мо метавонем ки аз ду опсия истифода барем. опсия аввал, агар ки хоҳем ки бо суръати нисбатан баландтар ки то 100 мегабит ба як сония баромаданаш мумкин аст, аммо онро ба назар гиред ки ин пеш аз ҳама аз суръати пайвастшавии шумо вобаста аст. яъне муаллифони ин барнома ваъда медиҳанд ки то 100 мегабит метавонанд бардоранд, яъне боргирии барномаро. аммо ин пеш аз ҳама аз суръати пайвастшавии шумо вобаста аст. барои ҳамин агар ки суръати пайвастшавиятон баландтар бошад ва хоҳед ки бо суръати баландтар боргирӣ кунед, пас як маблағи муайянро шумо метавонед ки ба онҳо хайр кунед. дар ин ҷо шумо метавонед ки асъори онро интихоб кунед: доллар, евро, рубли Россия ва ғайру ҳоказо.
каме шарҳи худро нависед, масалан ташаккур гӯед, ки чунин барномаи хубро ин нафарон сохтаанду барои истифода дода истоданд. Ва агар ки нахоҳед ки ягон маблағ дигар супоред, ба таври ройгон онро боргирӣ кунед, пас метавонед ба тугмачаи нет «Спасибо, хочу просто скачать» пахш кунед. Биёед мо ҳарду опсияро мебинем, аммо аввал опсияи ройгонашро. ин ба таври ройгон боргирӣ кардан ва ба таври пулакӣ аллакай шумо фаҳмидед, ки ба фикрам пеш аз ҳама ба мо ду фарқият дорад. Фарқияти ройгонаш аз пулакиш дар он аст, ки бо суръати хеле паст боргирӣ мешавад. фарз кунем, агар ба таври ройгон боргирӣ кардан хоҳед, боз як бори дигар «Нет, спасибо, хочу просто скачать»-ро пахш мекунем ва ба компютери ман пешниҳод карда истааст, ки дар куҷо онро файлро гузорам баъди боргирӣ кардан. Хуб, ман рабочий стволро интихоб мекунам ва тӯгмачаи сохранитро пахш мекунам. Ва биёед суръатро як бор бинем. Ctrl+J дар клавиатура онро пахш мекунем. хуб, мебинед ки танҳо 39, 40, 42, 43 килобайт сония аст. яъне тахминан 3-4 соат ба мо лозим мешавад, ки ин барномаро боргирӣ кунем. пас биёед версияи пулакии онро низ як мебинем, ки чӣ қадар вақт мегирад. хуб, ба таври минималӣ агар хато накунам 69 рубли русия аст. яъне камтарин маблағе ки шумо метавонед ба онҳо хайр кунед 69 рубл аст. хуб, биёед онро ба онҳо пардохт мекунем. барои пардохт метавонед ки аз кортҳои бонкӣ истифода баред. кортҳои бонкии виза электрон, виза классик, ҳама ин гуна кортҳо мувофиқанд барои пардохтҳои онлайнӣ. ман яке аз кортҳои худро истифода мебарам ва танҳо барои он нишон доданд, ки то чӣ андоза суръаташ тезтар мешавад. дар он таҷрибае ки ман дорам доир ба боргирӣ кардани барнома ба таври ройгон ва пулакӣ, инро гуфта метавонам, ки агар ки як маблағи муайянро пардохт кунем, масалан дар айни ҳол 69 рубли русӣ, суръат ба таври назаррас тезтар мешавад. хуб, ман интихоб мекунам корти виза. рақами дар болои он бударо ман менависам дар ин майдонча. хуб, то кадом сана корти ман фаъол аст. коди махсус ва дар ин ҷо тугмачи оплатить 69 рублей аст. онро пахш мекунам. хуб, ин квитансия чӣ ки мебинед пайдо шуд ва тугмачаи магазин аст барои оғоз кардани боргирӣ кардани барнома бо суръати баландтар. ман онро пахш мекунам ва чӣ ки мебинед каме саҳифа тағйир ёфт аллакай. дар ин ҷо миннатдории муаллифони барнома пайдо шуд ва тугмачаи сабзи скачать OS Panel Basic 530. хуб, онро пахш мекунам ва биёед бубинем, ки боз он мепурсад, ки дар куҷо онро ман нигоҳ дорам. хуб, тухмачаи сохранитро пахш мекунам ва биёед аллакай бубинед, ки суръат тезтар шуда истодааст. хуб, чӣ ки мебинед дар ба таври ройгон мо бо суръати 30-40 килобайт сония ва ба таври пулакӣ бо версияи пулакӣ он бо суръати нисбатан баландтар мо боргирӣ карда истодем ва чӣ ки мебинед дар ин ҷо тахминан 5-6 соат 4-5 соат вақт ҷудо мешавад барои боргирӣ кардан ва дар ин болоиш бошад 20-25 дақиқа. хуб, каме мунтазир мешавем ва ман метавонам, ки аз бас ки аллакай пардохт кардам маблағи муайянро, боргирӣ кардани ройгони онро атмена кунам.
خب با دیگر لازم نیست. تنها کمی منتظر میشیم که این برنامه با کامپیوتر ما برگیر شد. خب پس از آن که برگیری شد ما نوار آموزشی خود را دوام میدیم. خب دوستان گرامی، برنامه ما اینک برگیری شد و ما میتوانیم آن را در روی میز کاری رабочий стол ببینیم. برای نصب کردن آن چیکار کردن لازم است؟ دو بار با تکمچه چپ مушак болаш пахш кунед. чунин як равзана кушода мешавад. дар ин ҷо мо бояд тукмачаи абзорро пахш карда диски D-ро интихоб кунем. Этот компьютер диск лишь локальный диск D. барои чӣ дар диски D? Чунки ин савол пайдо шудааш мумкин аст дар шумо, чунки ҳамаи барномаро мо дар диски C насб мекунем, аммо ман тавсия медиҳам ки Open Server дар диски D насб кунед, чунки дар ҳолати аз кор баромадани компютери шумо файлҳои сомонаи сохтаатон гум нашавад. инак локальный диск D-ро интихоб мекунем, тукмачаи OK-ро пахш мекунем ва барои оғози насб тукмачаи Izolation-ро пахш кунед. خب барнома бояд насб шуда бошад. барои санҷидани он ки ҷараёни насбшудаи барнома бо муваффақият анҷом ёфт, мо мегузарем ба диски D. мекушоем мои компютер диски D ва чихелек мебинед дар он папкаи OS Panel пайдо шудагиаст. онро кушоед ва барои оғози кор бо ин барнома, яъне кушодани он, мо яке аз ин файлҳоро Open Server x64 ё x86 яке аз онҳоро бояд кушоем. аммо кадомаш ба мо лозим аст? барои фаҳмидани он ки кадоми инҳоро мо кушоем, мо бояд фаҳмем ки компютери мо бо чӣ гуна процессор фаъолият мекунад. барои ин болои этот компютер мушакро баред, тукмачаи ростро пахш карда ба бахши свойства дароед ва дар ин ҷо дар бахши система мебинем ки пункти тип система мавҷуд аст ва ба таври аёну равшан нависта шудагиаст ки типи системаи мо 64 бита аст, яъне процессор x64. пас барномаро низ версияи 64 биташро бояд ки кушоем. дубор болоин пахш мекунем. Open Server мепурсад ки кадом забонашро ба мо истифода бурданаш қулай аст. айни ҳол русскиро пахш мекунем ва вақте ки шумо бори аввал барномаро мекушоед, чунин як паём меборад ки аз сабаби бори аввал кушода шуданаш бояд Microsoft Visual C++ насб гардад. окей пахш мекунем. хуб, агар пеши назари шумо чунин паёмак баромад ки вы должны перезагрузить компьютер ва ғайра ва казо, пас маълум мешавад ки Visual C++ низ насб гардид ва компютери шумо барои сохтани сомона аллакай омода аст. хуб дӯстони азиз, корро давом медиҳем. инак барои кушодани Open Server мо мегузарем ба диски D, папкаи OS Panel ва чӣ хеле ки гуфта будем, Open Server x64-ро фаъол мекунем. агар компютери шумо бо процессори 32 бита кор кунад, пас x86-ро. айни ҳол ман x64-ро мекушоям, дубор болон пахш мекунам ва чӣ хеле ки метавонед бубинед дар қисми поёнӣ байрақчаи Open Server пайдо шудагиаст.
метавонем ки папкаи OS-панелро маҳкам кунем. Ва бори аввал вақте ки мо фаъол мегардонем Open серверро, боло ин байрақча як бор пахш кунед ва запустить гӯед. Каме мунтазир мешавем, то ки байрақча ранги сабз гирад. Хуб, байрақ сабз шуд. Боло ин бори дигар пахш кунед ва ба бахши настройки гузаред. Дар ин ҷо, дар панели модули, мо бояд як чанд чизро тағйир диҳем. Apache ин сервер аст, ки ба мо хизмат мекунад. Дар он ҷо Apache 2.4 PHP 727364-ро интихоб мекунам. PHP беҳтар мешавад ки 7364-ро интихоб кунем ё ки 7264. бигзор 72 бошад. MySQL-ро намерасам, ё ин ки MySQL-ро сервери 57x64-ро ман интихоб мекунам. Шуд. Сохранить. Сервер будет перезапущен. Выполнить сохранение настроек. Чунин паём баромад. Окейро пахш мекунам. Ва метавонам тугмачаи закритирояш пахш кунам. Хуб, сервер мо аз нав фаъол мегардад. Каме мунтазир мешавем ки то ин ки ранги байрақшаш сабз шавад. Хуб, ранги байрақ сабз шуд. Ин маънои онро дорад ки Open сервер барои кор омода аст ва мо метавонем ки новбаста ба дарси дуюм ки бахшида ба аллакай системаи WordPress аст, гузарем. мо бо шумо муайян мекунем ки аз куҷо CMS WordPress-ро метавонем боргирӣ кунем, чӣ гуна хусусиятҳои махсус он дорад, ки бояд ба назар гирем. Хуб, ва сомонаи худро месозем. Онро насб мекунем дар компютери худ. Аз чӣ оғоз мекунем? Браузери худро кушоед. Ман аз браузери Chrome истифода мебарам, пас онро мекушоям ва ба суроғаи ru.wordpress.org мегузарам. Чунин як саҳифа кушода мешавад, ки дар он ҷо тугмачаи Получить WordPress мавҷуд аст. Онро пахш кунед. Дар саҳифаи навбатӣ Скачать WordPress 5.1 мавҷуд аст. Онро пахш мекунем. Ман тавсия медиҳам, ки дар мизи корӣ, яъне рабочий столи компютери худ як папкаи алоҳида кушоед. Биёед як папка месозем ва номашро бигзор WordPress монем. Онро мекушоем ва WordPress-ро дохили он ҷой медиҳем. пеш аз оғози кор як чиро ёдовар мешавам, ки системаи WordPress хеле системаи фаъол аст ва фаъолона рушд мекунад. Як қисми зиёди тарафдорони худро дорад аз ҳисоби барноманависон, ки доимо дар беҳтар кардани он саҳми худро мегузоранд. Ва вобаста ба ин, барои рушди ин системаи модулӣ аст, темаҳо, шаблонҳо, яъне ки иловагиҳое, ки намуди зоҳирии сомонаро муайян мекунанд, мавҷуданд ва плагинҳо. Тема ва плагин. Плагин аллакай як функсионали иловагӣ ба сомонаи шумо пешниҳод мекунад. Плагинҳо барои чӣ лозиманд? Масалан, худи системаи WordPress системаи якзабона аст. Яъне вақте ки мехоҳед ки сомонаи шумо якчанд забон дошта бошад, масалан тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва ғайра ҳоказо, барои ин плагинҳои махсусе мавҷуд аст, плагинҳои ройгон, плагинҳои пулакӣ, ки шумо метавонед аз онҳо истифода бурда чунин як хусусиятро ба сомонаи худ илова кунед. Дар худи сомонаи WordPress.org чхеле ки мебинед, дар менюи асосӣ бахши тема аст. Онро пахш кунед.
ва айни ҳол аз ҳамин аксҳои ин темаҳо, аксҳои саҳифаи асосии темаҳо шумо метавонед бубинед, ки тахминан чӣ гуна намуди зоҳирӣ шуданаш мумкин аст дар сомонаи шумо, агар яке аз онҳоро интихоб кунед. Темаҳо дар асл хеле зиёд ҳастанд ва барои ёфтани шаблони махсус, ки шумо аллакай шояд ки дар ягон сомонаи дигари дидагӣ ҳастед, номашро медонед, метавонед ки аз бахши ҷустуҷӯ истифода баред. Масалан, ман темаи Awaken онро мехоҳам истифода барам ва номи онро инҷо менависам ва мебинед, ки аллакай ҳамин тема мавҷуд аст. Мехоҳам онро боргирӣ кунам. Барои ин тугмачаи скачатро пахш мекунам ва биёед онро назди WordPress ҳифз кунем. Сохранить. Хуб, Awaken боргирӣ шуд. шумо метавонед инчунин бо воситаи филтр характеристик темаи ба худатон даркориро интихоб кунед. дар ин ҷо се бахши асосӣ ҳаст, яъне разметка функсияи тема. Разметка яъне структураи сомонаи шумо, структураи саҳифаи асосии он алахусус чӣ гуна структура доштанаш мумкин, чӣ гуна сохтор доштанаш мумкин аст. Одна колонка яъне як сутун, две колонки ду сутун, се, чор ва ғайра ва ҳоказо. Меню аз тарафи чап, меню аз тарафи рост ё ин ки блокҳои васеъ. Функсия чӣ гуна функсияҳо доштанаш мумкин аст, чӣ гуна имкониятҳо доштанаш мумкин аст. Настройка цветов масалан, яъне агар мо гӯем ки мо рангу бори сомонаро, рангу бори ҳам темаро тағйир дода мехоҳем, пас настройки цветов онро интихоб мекунем. Бигзор дар разметка ду колонкаро интихоб кунем. Произвольное меню, произвольный логотип, ин чизо ба мо заруранд. Готово к переводу. Масалан, агар мо хоҳем ки забони тоҷикӣ низ ба он илова кунем, тоҷикӣ, русия, якчанд забон дигар, пас готово к переводу шуданаш даркор аст. Ва аз кадом бахш аст сомонаи шумо? Бигзор новости бошад, бигзор образование бошад, ё ин ки блог. Хуб, вақте ки мо ҳамаи хусусиятҳои шаблонро интихоб кардем, мо мегӯем применить фильтри. ва дар қисми болои шумо мебинед ки 16 темае ки ба ин характеристика мо интихоб карда ҷавобгӯянд ёфт шуданд. Кадоме аз онҳоро ки мехоҳед, мушакро боло мебареду скачат мегӯед. ё ин ки хоҳед ки дар бораи ҳамин тема, ҳамин шаблон бисёртар маълумот пайдо кунед, пас болои он мушакро баред ва тугмачаи калоне ки дар байни он информация аз тема нависта шудааст, онро пахш кунед. чун як саҳифаи нав кушода мешавад, шумо метавонед дар бораи тема каме хонед, статистика, яъне омори боргирии онро бубинед, ки кай до чӣ андоза он машҳур аст. Ва агар ки хоҳед ки дар амал бубинед ки чӣ гуна намуд дорад, просмотретро пахш кунед. хуб, тахминан чунин намуд доштанаш мумкин аст ин шаблон, тема. хуб, мо темаи Awakenро аллакай боргирӣ кардем, ба мо дигар тема лозим нест. Барои ҳамин мегузарем ба бахши плагине. ба мо дар асл якчанд плагинҳо лозиманд. Барои ҳамин рӯйхати онро метавонед айни ҳол дар экранҳои худ бубинед ва мо як ба як ҳамаи онҳоро ба компютери худ боргирӣ мекунем. хуб, оғоз мекунем аз Jetpack. ин хеле плагини машҳур аст ва хеле плагини лозимӣ, ки кори сомонаи моро метавонад ки беҳтар кунад. болои он пахш мекунем ва мебинем ки дар ин саҳифа, дар саҳифаи худи плагин, дар назди номи он тугмачаи скачет мавҷуд аст. онро пахш кунед. чунки мо плагинҳои зиёдтарро мехоҳем ки боргирӣ кунем, дар дохили ин папкаи WordPress боз як папкаи дигар месозем ва номашро plugins мекунем. ҳамаи плагинҳое ки мо боргир мекунем, дохили он ҳифз мекунем. Сохранить. ва инак аз рӯйхати мо
дигар плагинҳоро як ба як ба воситаи ба воситаи ҷустуҷӯ дар сомонаи WordPress ёфта онҳоро дар компютери худ ҳифз мекунем. хуб, дӯстони гиромӣ, мо аллакай ҳамаи плагинҳоро боргирӣ кардем ва новбаста ба сохтани сомона оғоз мекунем. метавонед браузерро маҳкам кунед ва як бор папкаи WordPress-ро дар мизи корӣ мекушем ва мебинем, ки дар ин ҷо WordPress мавҷуд аст, шаблони Awaken ва папкаи Plugins, ки дохили он ҳамаи он плагинҳое, ки мо айни ҳол боргирӣ кардем. хуб, мегузарем ба сохтани сомона. барои эҳтиёт албатта метавонед, ки интернетро хомӯш кунед. интернетро хомӯш мекунем ва дар баробари папкаи WordPress, ки айни ҳол дар мизи корӣ кушодааст, инчунин папкаи OS панелро мекушоем дар диски C, диски D нектараш. хуб, открыть в новом окне ва то ин ки мо бубинем, ки чӣ дар куҷо мавҷуд аст, кормон осонтар шавад, OS панелро мекушоем. дар дохили папкаи OS панел папкаи Domains мавҷуд аст. онро низ мекушоем ва мушакро, тугмачаи росташро пахш карда як папкаи дигар месозем. айни ҳол хеле муҳим аст, ки ба номи папкаи месохтаатон шумо аҳамият диҳед, чунки номе, ки шумо инҷо мегузоред, бояд номи сомонаи шумо бошад. албатта агар ки шумо дар оянда пас аз сохтани ин сомона домени асосиятон дигар хел бошад, ин ягон мушкилии зиёдатӣ намеорад, аммо барои худатон осонтар мешавад вақте ки ҳам номи папкаи сохтаатон ва ҳам номи домене, ки шумо дар оянда харидорӣ мекунед барои ин сомона, якхела бошад. барои ин навори омӯзишӣ биёед ягон номи хеле соддаро интихоб кунем. бигзор mysite.org бошад. онро пахш мекунем, интихоб мекунем ва папкаи mysite.org-ро мекушоем. дар баробари ин архиви WordPress 51-ро низ мекушоем ва мебинем, ки дар дохили он низ папкаи WordPress мавҷуд аст. хуб, чӣ кор кардан мумкин аст? папкаи WordPress-ро дар дохили он низ мекушоем ва мебинем, ки файлҳои ин барнома зиёдтараканд. дар дохили он 3 папка ва якчанд файлҳои дигар мавҷуд аст. ҳамаи онҳоро мо интихоб мекунем. айни ҳол чӣ қадр мебинед, ҳамаи файлҳо интихоб шуданд. онҳоро бо воситаи пахш карда истодани тугмачаи чапи мушак болои он ба дохили папкаи mysite.org кашида меорем. хуб, мо чиқадр ки мебинем, ҳамаи файлҳо дар дохили папкаи mysite.org аллакай пайдо шуданд. инак архивро метавонем маҳкам кунем, папкаи WordPress-ро ва папкаи ин сомонаро низ метавонем ки маҳкам кунем. мегузарем ба меню пуск ва Open Server-ро фаъол мегардонем. чӣ қадр ки мебинед, байрақчаи сурх пайдо шуд. болои он як бор пахш кунед. тугмачаи запуститро пахш кунед. бори дигар болои байрақча пахш карда аз бахши дополнительно пункти PHP-MyAdmin-ро интихоб кунед. браузератон кушода мешавад, хавотир нашавед, бояд чунин шавад. ва чӣ қадр ки мебинем, дар ин ҷо формаи ворид шудан ба дохили PHP-MyAdmin мавҷуд аст. Username, password, username ҳам логини шумо, password калидвожа, пароли шумо аст, ки барои дохил шудан ба PHP-MyAdmin дар коранд.
ба таври стандартӣ ҳардуи ин логин ва парол калидвожаи шумо MySQL аст. Яъне он калимае ки айни ҳол дар экрани худ мебинед, MySQL ҳам логин аст, паролаш низ MySQL аст. Тумача океро пахш кунед. ва чӣ хеле ки мебинем, мо дохили PHP MyAdmin ворид шудем. Акнун ба бахши Databases гузашта, дар майдончаи Database Name, яъне номи базаи маълумотӣ, ягон номе нависед, ки номи базаи маълумотии сомонаи шумо бошад. Фарз кардем MySite.db аст. ба дигар ҳеҷ чизаш намерасем ва тугмачаи Create-ро пахш мекунем. Дар бахши чап чӣ хеле ки мебинед, пункти MySite.db пайдо шуд, яъне баъзе маълумотии сомонаи мо аллакай сохта шуд. Инак дар браузери худ равзанаи нав мекушоем ва дар он ҷо номи сомонае ки айни ҳол мо сохтем, яъне mysite.org, онро менависем. агар дар назди шумо чунин як саҳифа кушода шавад, пас ҳамаи файлҳо дуруст ҷойгир шудаанд, файлҳои сомона, файлҳои WordPress, ва ба насби WordPress мо метавонем ки оғоз кунем. Тугмачаи вперёдро пахш кунед. Имя база данных. Бори дигар мегузарем ба PHP MyAdmin ва мебинем ки базае ки мо айни ҳол сохтем, номаш MySite.db аст. Мекушоем WordPress-ро ва дар майдончаи имя база данных менависем MySite.db. Имя пользователя, пароль. Ин ду чиз барои ворид шудан, пайваст кардани сомонаи шумо бо сервери базаи маълумотӣ лозиманд. Барои ҳамин он чизе ки ман дар аввал гуфтам, дар ҳангоми ворид шудан ба PHP MyAdmin, он логин ва калидвожа, паролро инҷо менависем. Яъне чӣ хеле ки дар ёд доред, ҳардуяш MySQL буд. MySQL. Сервер база данных. Ин майдончаро мо намерасем. Чӣ хеле ки локал хост нависта шудааст, ҳамон хел бояд иста. Префикс таблиц. Префикс яъне якчанд ҳарф, якчанд ё як калимаи хеле хурде бояд бошад, ки пеш аз ҷадвалҳои базаи маълумотии шумо нависта мешавад ва ин дар он ҳолате лозим аст, ки вақте ки шумо дар як базаи маълумотӣ ҷадвалҳои базаҳои якчанд сомонаро мехоҳед ки ҷой диҳед ва барои фарқ кардани онҳо префиксҳои гуногун бон медиҳед. айни ҳол мо биёед як префикси муайян интихоб кунем. мигзор ms бошад, яъне кӯтоҳ шуда аз MySite. ва ин хатчае ки дар поён мавҷуд аст, онро низ нигоҳ доред, чунки барои хонданбоб шудани, барои қулайтар шудани хондани, фарқ кардани ҷадвалҳои ин гӯем базаи шумо ба мо дар оянда ёрӣ мерасонад. Хуб, ҳама майдончаҳоро пур кардем ба таври лозимӣ ва тумачаи Отправить-ро пахш мекунем. Агар чунин паёмакро дидед, ки всё в порядке, вы успешно прошли эту часть установки, пас тумачаи Запустить установкро пахш кунед. Хуб, WordPress қариб ки насб шуд. Акнун сомонаи шумо албатта ки бояд ном дошта бошад. Пас название сайта ин номи сомона, яъне ки номи кӯтоҳшудаи ташкилоти шумо шуданаш мумкин аст. Масалан, бигзор ягон номе инҷо нависем. бигзор ман MySite менависам, шумо метавонед сомонаи ман нависед. имя пользователя. Имя пользователя ин логини шумо барои ворид шудан ба сомона аст. биёед ман номи худро менависам, Рустам. Пароль. Пароль, калидвожа, он чизе ки барои ворид шудан ба сомонат ба шумо хеле зарур аст. айни ҳол метавонед дилхоҳ паролро монед, аммо ман тавсия медиҳам, ки барномаи KeePass-ро
компютери худ насб карда, ки он барои нигоҳ доштани ҳамаи ин гуна паролу логинҳои сайтҳои гуногун ба шумо хизмат мекунад, дар кор мешавад. айни ҳол метавонед ин пароле ки ба таври автоматӣ дар ин ҷо сохта шудааст, нусха бардорӣ карда дар ягон ҷо нигоҳ доред. бигзор дар блокнот бошад. Ваш имейл. Дар ин ҷо мо метавонем ки имейли худро ворид кунем ва установи WordPress-ро пахш мекунем. Мунтазир мешавем. Ман айни ҳол барои осонтар шудани кор сохранить парол мегӯям, ки Chrome онро дар хотири худ нигоҳ дорад, то ин ки ворид шудан ба сомона мушкил нагардад, ҳар дафъа парол онро ворид накунад. Хуб, тукмачаи вайтиро пахш мекунем ва чихеле ки мебинед ба таври автоматикӣ пур шуд ҷои логин ва парол дар ин саҳифаи воридшавӣ ба WordPress. Ман тукмачаи вайтиро пахш мекунам. қисми асоситарини гӯем насб кардани системаи WordPress паси сар шуд ва сомонаи мо айни ҳол консоли он, яъне панели идоракунии он чунин шаклу намуд дорад. ин навор бисёртар ба худи сохтори системаи WordPress бахшида шудааст ва мо танҳо як дида мебароем ки чӣ хусусиятҳо дорад ин система ва чӣ гуна сохтор. Мо пеш аз ҳама аз худи консоли, яъне панели идоракунии барномаи WordPress оғоз мекунем ва мебинем ки дар қисми болои ин сомона тукмачаи WordPress аст, ки дар асл меню мебошад ва ба захираҳои онлайнии WordPress моро мебарад. My Site тукмачаи асосӣ барои кушодани саҳифа асосӣ ва дар ин ҷо рамзи ягон навгониҳое ки дар система пайдо шудагиаст ва метавонем онро боргирӣ кунем аз ин ҷо. Шарҳҳо, яъне комментариҳое ки истифодабарандагон менависанд. Добавить ин тукмача хеле ба мо зарур аст, чунки дар он мо метавонем бо истифода аз он ба сомонаи худ запис, яъне мақолаи нав ворид кунем, онро нашр кунем, медиафайл ҷойгир кунем, страница, яъне медиафайл ин ҳамаи файлҳое ки шумо ба он ниёз доред ва метавонед онро дар сомонаи худ ҷой диҳед. Акс, видео, аудио, ягон файли PDF бошад, ягон ҳуҷҷати дигар. Страница саҳифа, саҳифаҳои нав, пользователи истифодабарандагони нав. Масалан, агар вақте ки шумо мехоҳед ки дар сомонаи шумо якчанд истифодабаранда бошад, ба ғайр аз шумо онҳо низ сомонаро идора кардан тавонанд, ё ин ки мақолаи нав ҷойгир кардан тавонанд, нашр кунанд онҳоро, шумо ба бахши пользователи даромада, пользователи нав, яъне истифодабари навро ба сомона сабти ном мекунед. Ва дар қисми болои рост новбаста тукмача барои идора кардани профили худи шумо мавҷуд аст. Вақте ки шумо изменить профил мегӯед, шумо метавонед ки даромада профили худро тағйир диҳед. Хуб, ба навбат мегузарем барои омӯзиши қисми чапи ин саҳифа, ки дар он ҷо низ боз ҳамин консоль, боз бахши обновления, навгониҳо мавҷуд аст, ки онро мо аллакай дар боло дида баромадем. Записи, вақте ки шумо болои бахши запис мебаред, дар ин ҷо як менюи нав кушода мешавад. Все записи, яъне ҳамаи мақолаҳое ки айни ҳол нашр шуданд ё ин ки ҷойгир шуданд дар сомонаи шумо. Добавить новый, яъне дохил кардани мақолаи нав. Рубрики, категорияҳои сомонаи шумо. Метки ин калимаҳои калидие ки зери ҳар як мақола шумо ҷой медиҳед. Дар бораи ин мо муфассалтар вақти ҷой додани мақолаи нав дида мебароем. Медиафайли, чихеле ки гуфтам, ҳамаи он файлҳое ки шумо ба сомонаи худ ворид мекунед. Страницы, саҳифаҳо ва мисли записи, яъне мақолаҳо, страница, яъне саҳифаҳо низ ҳамин гуна меню дорад, ки метавонед ҳамаи саҳифаҳои айни ҳол мавҷуд бударо дида тавонед, ё ин ки саҳифаи нав ворид кунед. Комментарии барои идоракунии модератсияи комментариҳо, яъне шарҳҳои истифодабарандагон лозим аст. Внешний вид, дар ин ҷо шумо метавонед ки намуди зоҳири сомонаи худро тағйир диҳед. Плагини, мо чихеле ки гуфтем, ин ҳамин гуна иловагиҳое ба сомонаи шумоаст, яъне ки функсионали нав илова мекунад. Пользователи, боз ҳамон истифодабарандагон, инструменте, мо барои чӣ ин абзорҳо ба мо лозим аст.
яъне вақте ки шумо сомонаро мехоҳед ки аз ягон системаи дигар, масалан аз системаи ҷумла ба WordPress гузаронед ё ин ки баръакс. Аз ин ҷо экспорт мекунеду ба системаи дигар ворид мекунед, ё ин ки ба сомонаи дигар, ки он низ бо WordPress сохта шудааст. Ва настройк, яъне ҷурсозиҳо, дар ин ҷо айни ҳол мо муфассалтар меистем ва биёед ба бахши аввали он, ба бахши обши гузарем, яъне ҷурсозиҳои умумии ҳамин сомона. Названи сайт, агар ки чӣ ки дар ёд доред, ман my сайт гузоштам, аммо дар ин ҷо аллакай мо метавонем низ инчунин ягон маълумоти муфассалтар, аммо он қадар дароз не, дар бораи ин сомона нависем. Масалан, фарз кардем ки ташкилоти мо ягон ном дорад, номи дароз, номи кӯтоҳшуда. Бигзорон, ташкилоти ҷамъиятӣ фарз кардем. ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои инсон. Масалан чунин ном дорад. Дар ин майдончаи поинӣ мо метавонем ки ба таври муфассалтар номи ташкилотро нависем ё ки дар бораи он нависем. Аммо ҳаракат кардан дар кор аст ки калима бисёри бад нашавад. ин ҳам хеле дар асл дарози бад шуд ва мо метавонем ки ягон калимаҳои ба мо дар корро аз ин ҷо пок кунем. Хуб шуд чунин ном. Ба ин бахшҳо мо айни ҳол намерасем. Дар ин ҷо мо метавонем ки дар пункти членства онро интихоб кунем, яъне любой может зарегистрироваться, яъне ҳар як нафаре ки мехоҳад ки дар сомонаи шумо сабти ном шавад, метавонад ки агар ки мо инро интихоб кунем, ин бахшро сабти ном кунад. Аммо ман тавсия медиҳам ки ин корро накунед, чунки сомона сомонаи расмии як ташкилоти шумо аст, ки ман эҳтиёҷоти сабти ном шудани истифодабарандагонро дар он намебинам. Хуб инро барои ҳамин намерасем ин бахшро. Мегузарем ба часовои пояс. Агар ки хоҳед ки дар сомона агар вақти ё санаро ҷойгир кардан хоҳед, пас UTS +5 ро интихоб мекунем, ки ба ҷойгиршавии Ҷумҳурии Тоҷикистон он мувофиқ аст. Вақте ки ҳамаи тағйироти ба мо лозимаро мо ворид кардем, тугмачаи сохранить изменияро пахш мекунем. Хуб, настройки сохранение, яъне ҳамаи тағйироти мо аллакай ҳифз шуданд. Акнун мегузарем ба бахши чтение. Дар ин бахш мо айни ҳол метавонем бубинем ки чӣ гуна тағйиротро ворид кардан мумкин аст. Масалан, саҳифаи асосӣ айни ҳол 10 мақолаи тозатаринро нишон медиҳад. Аммо агар ки мо ягон саҳифаи дигарро бихоҳем ҳамчун саҳифаи асосӣ интихоб кунем, пас дар ин ҷо мо метавонем ки дар ҷои статическую страницу пахш карда бо мушак ва ҳамчун главная страница ягон саҳифаи сохтагиамонро интихоб кунем. Айни ҳол пас биёед ҳамон бахши последней записи истат, онро тағйир намедиҳем. Танҳо як чизро тағйир медиҳем. Дар бахши для каждой статьи в RSS ленте отображать полный текст или анонс, мо анонсро интихоб мекунем, яъне вақте ки ба тариқи RSS ба сомонаи мо хонандагон обуна мешаванд, танҳо анонси мақолаҳоро дида тавонанд, яъне ба таври пурра не. Ва агар хоҳанд ки мақоларо ба пуррагӣ хонанд, бигзор ба дохили сомона ворид шаванд. Хуб, сохранить изменияро бори дигар пахш мекунем ва мегузарем ба бахши постоянные ссылки. дар ин ҷо мо чӣ кор карда метавонем? Чикале ки шумо мебинед дар айни ҳол ҳамаи мақолаҳо, агар ки аз рӯи ҳамин намуна пай бурда бошед,
чӣ гуна ссилка, яъне чӣ гуна ишора, линк доранд? номи сомона, сол, моҳ, рӯзи нашри мақола ва сарлавҳаи мақола. агар хоҳед ки чунин истад, пас ягон чизро дар инҷо тағйир надиҳед. аммо агар ки хоҳед ки шаблони худро ворид кунед, пас метавонед дар бахши произвольна шумо он чизе ки ҳаст пок карда, аз поён, аз элементҳои поёнӣ якто онро интихоб кунед. хуб, бигзор ки мо мехоҳем ки худи сарлавҳа биёяд. боло он пахш мекунем, категория он пас аз он биёяд. ё ин ки инро пок мекунему баръакс мекунем. бигзор аввал категория нишон дода шавад ва пас аз он сарлавҳа. хуб, дар ҳолате ки сомонаи шумо муаллифони зиёд дорад, пас метавонед дар пеш аз категория, баъд аз категория, пеш аз худ ба ҷои категория, пеш аз сарлавҳа элементи авторро, яъне муаллифро низ илова кунед. аммо дар ҳолате ки танҳо як нафар администратори сомона аст, фикр мекунам ягон эҳтиёҷот нест ба ин кор. хуб, боз чизро мо метавонем тағйир диҳем. префикс для рубрик, префикс для меток. вақте ки шумо архив, яъне саҳифаи категорияи алоҳидаро мехоҳед ки бубинед, пас барои он ки хонанда бифаҳмад ки ин категория аст ё ин ки метка, яъне калимаи калидӣ, пас мо метавонем як префикси хурдакак инҷо интихоб кунем. кет кӯтоҳ шуда аз категория ва тег ки меткаҳо, яъне калимаҳои калидӣ ба забони англисӣ ҳамчун тег низ ба хонандагон шиносанд. ҳамин ду калимаро инҷо менависем ва тӯбачаи сохрании тизмениро пахш мекунем. чӣ гуна насб кардани плагинҳоро меомӯзем. умуман се роҳи насб кардани плагинҳо дар системаи WordPress мавҷуд аст. роҳи аввал чӣ гуна аст? биёед браузерро мепӯшонем ва папкаи WordPress-ро дар мизи корӣ мекушем. дар дохили он папкаи pлагинс мавҷуд аст. чӣ хеле ки мебинед, айни ҳол якчанд плагинҳо дар инҷо мавҷуданд. акнун биёед як бор худи сомонаро мекушоем, ба бахши плагина мегузарем ва мебинем ки чӣ гуна плагинҳо аллакай насб шудаанд. дар айни ҳол танҳо ду плагин, Akismet ва Hello Dolly. хуб, мо мехоҳем ки плагини нав дар инҷо насб кунем. роҳи аввал чӣ гуна аст? шояд ки он ба шумо қулайтар бошад. инак мекушоем диски D, ospanel, domains, mysite.org, wp content ва дар дохили он папкаи pлагинс аст. онро мекушем ва он плагине ки мо мехоҳем ки насб кунем, архиви онро низ кушода, папкае ки дар дохили он аст, ба дохили папкаи pлагинс мо онро мекӯчонем. хуб, чӣ хеле ки мебинед, дар дохили папкаи pлагинс, папкаи classic editor, яъне ҳамин плагине ки ман хостам онро насб кунам, пайдо шуд. хуб, архивро мо мепӯшонам, плагинсро мепӯшонам ва биёед сомонаро кушода, онро аз сари нав саҳифаро нав мекунем. хуб, classic editor, чӣ хеле ки мебинед, дар инҷо аллакай пайдо шуд, аммо он фаъол нест. ин яке аз роҳҳои насб кардани плагинҳо мебошад дар системаи WordPress. роҳи дуюми насб кардани плагинҳо боз гузаштан ба ҳамин бахши плагини ё ин ки якбора гузаштан ба бахши добавить новый. дар инҷо тугмачаи загрузить плагинро интихоб мекунем. выберите файл, боз як тугмачаи нав ва мегузарем ба дохили папкаи pлагинс ки дар папкаи WordPress дар мизи корӣ мавҷуд аст ва плагини навбатиро интихоб карда
тугмачаи открытро пахш мекунем ва тугмачаи установитро бори дигар пахш мекунем. Ва мебинед ки ба таври автоматӣ ин плагин дар системаи WordPress аллакай насб шуд ва аз сабаби он ки мо ба интернет пайваст ҳастем, инчунин тарҷумаҳои он, тарҷумаҳои плагине ки пеш аз он насб кардем, нав шуданд ва ба таври автоматӣ аз серверҳои WordPress боргирӣ шуданд. Хуб, ин буд боз яке аз роҳҳо насби плагин. Ва роҳи сеюм бори дигар дар бахши плагини худи дохили консол мо линки добавить новиро пахш мекунем ва чӣ хеле ки мебинед плагинҳое ки ба мо дар кориянд, мо онҳоро метавонем ба таври онлайнӣ ёфта дар системаи худ насб кунем. Хуб, биёед мебинем ки плагини навбатиямон кадом буд. Хуб, Jetpack. Пас онро метавонем аз дохили худи инҷо, аз ҳамин ки аллакай дар саҳифаи асосӣ аллакай намудор аст, ё ин ки ба воситаи ҷустуҷӯ онро ёфта новаста аз ҳамин саҳифа онро насб кунем. Тугмачаи установитро пахш мекунем, каме меистем, аммо барои ин кор зарур аст ки шумо ба интернет пайваст бошед. дар ҳоле ки тугмачаи установить ба активировать мубаддал гашт, мо фаҳмида метавонем ки Jetpack, ҳамин плагин аллакай дар системаи WordPress-и мо насб гаштааст. Хуб, бо истифода аз роҳи аввалин ман ба зудӣ дигар плагинҳоро насб мекунам ва ба навори омӯзишӣ давом медиҳем. Хуб, мегузарем ба бахши плагине. Ва мебинем ки ҳамаи ин плагинҳое ки мо аллакай насб кардаги ҳастем, онҳо инҷо пайдо шуданд дар ин рӯйхат. Барои он ки мо плагинро фаъол гардонем, аз якчанд роҳ истифода бурда метавонем. Пеш аз ҳама пахш кардани калимаи активировать зери ҳамин плагини махсус. Ё ин ки агар ки хоҳем ки чӣ хеле ки ҳозир мебинем чандин плагинҳои зиёд дорем ва кадоми яке аз онҳоро мо бояд насб кунем, пас хоҳем ки агар ҳама онро якбора насб кунем, метавонем ки дар инҷо зер карда ҳамаи он плагинҳоро интихоб кунем. Аммо айни ҳол ман тавсия медиҳам ки аз плагини Jetpack ва Akismet, инчунин Hello Dolly-ро шумо фаъол нагардонед. Аммо дигарашро интихоб кардем, аз ин меню бахши активироватро интихоб карда тугмачаи применитро пахш мекунем. Хуб, чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи ин плагинҳо аллакай фаъол гаштанд. Барои пок кардани плагине ки ба мо дар кор нест, мо метавонем танҳо калимаи удалитро зери номи он пахш кунем. Удалит мегӯем, окей, ва чӣ хеле ки мебинем плагин пок гашт. Агар ки мо доир ба ҳамин плагинҳое ки насб кардем маълумоти муфассалтар гирифтан хоҳем, дар назди номи он, дар зери маълумоти муфассали он тугмачаи детали ҳаст. Калимаи детали онро пахш кунед ва метавонед ки бубинед ки ин плагин дар бораи чи аст, барои чи аст, кӣ сохтагӣ аст, скриншотҳои онро бубинед, отзыве, яъне фикру андеши истифодабарандагонро. Агар ки он ба шумо лозим бошад, пас бигзор истад, агар не, метавонед онро низ пок кунед. Хуб, плагинҳои заруриро мо фаъол гардонем. Акнун мегузарем ба насби тема, яъне шаблон. Мегузарем ба бахши внешний вид темы. Чӣ
خیلی که میبینید عینی حال الکه یک چند تема سه تمای اساسیه که خودی وردپرس مؤلفی آنها است یعنی مؤلفان وردپرس آنها را ساختند الکه نصب شدند برای ilova набудани темаи нав тугмачаи добавить новиро пахш кунед ва чихеле ки аз мисоли насби плагинҳо шумо аллакай дидед ё тугмачаи загрузид темаро пахш карда дар ин ҷо выберите файл мегӯед ва темае ки аллакай шумо боргирӣ кардагед дар компютер онро интихоб карда установить мегӯед яъне насб мекунед хеле ки мебинед хеле зуд насб шуд мегӯем вернуться на страницу темы то ки бибинем ки роҳи дуюми насби тема добавить новую ба плагинҳо низ монанд аст инчунин мо метавонем аз филтр характеристик истифода барем ки хеле ки ҳангоми боргирӣ кардани тема мо аз он истифода бурда будем дар аввал ё ин ки аз ҷустуҷӯ истифода бурда ягон темаи махсусро мо ҷустуҷӯ карда ёбем ва онро насб кунем ва чи хеле ки аз архив мо файлҳои плагинро ба файлҳои ба папкаи pлагинс кӯчонда будем дар дохили файли папкаи шумо файли сомонаи шумо папкаи сомонаи шумо папкаи wp contents мавҷуд аст ва дохили он дар бари папкаи pлагинс папкаи themes яъне темаҳо шаблонҳо мавҷуданд ки шумо метавонед аз ягон архиве ки шумо аллакай боргирӣ кардагед шаблонро дар дохили он файлҳояшро кӯчонед бо тамоми папкааш ва дар ин бахши темы файли шумо пайдо шудаш мумкин аст хуб биёед шаблони насб кардаамонро мо фаъол мегардонем барои ин танҳо бояш ушакро баред ва тугмачаи активироватиро пахш кунед новая тема активирована чӣ хеле ки мебинед яъне темаи нави мо аллакай фаъол гашт хуб биёед як бор саҳифаи асосиро мекушоем ва мебинем ки аллакай сомонаи мо намуди зоҳирияш дигар шуд хуб мегузарем ба консоль ба панели идоракунии сомона инак мо чӣ хеле ки гуфтем темаҳо хеле зиёданд ва бисёр темаҳои шаблонҳои ройгон мавҷуд аст аммо дар баробари ин шаблонҳои сатҳи премиум яъне шаблонҳои гаронбаарзиш низ мавҷуданд ки шумо онҳоро низ дар ҳолати зарурӣ метавонед харидорӣ намоед фарқияти премиум шаблонҳо дар он аст ки онҳо имконияти хеле зиёди ҷурсозии сомонаро медиҳанд намуди зоҳири сомонаро яъне кай ки хоҳед дар аксар маврид масалан дар шаблони newspaper 9 ки айни ҳол дар сомонаи alifbo.com он насб шудааст ман метавонам ки ба таври осон намуди зоҳири сомонаро кай ки хоҳам тағйир диҳам аммо дар аксар маврид агар ки шумо мехоҳед ки бисёртар ба контент аҳамият диҳед пас ҳамин шаблон ба мисоли awaken ё ки шаблони дигари ройгон ба шумо кифоя аст хуб ва мегузарем ба бахши плагины установленные плагины айни ҳол якчанд плагинҳоеро ки мо аллакай дар ин ҷо насб кардаги ҳастем бояд онро бубинем ва шояд ки баъзе бахшҳояшро тағйир диҳем оғоз мекунем аз плагини polylang зери он калимаи settings мавҷуд аст онро пахш кунем polylang чӣ хеле ки гуфта будам ин яке аз ҳамон плагинҳое аст ки илова кардани забонҳоро ба сомонаи шумо имконият медиҳад айни ҳол биёед забони тоҷикиро илова кунем дар ин ҷо аҳамият диҳед ки full name яъне номи пурраи забон аст мо метавонем ки албатта забонҳоро аз бахши choose name яъне интихоби забон интихоб кунем аммо мутаассифона забони тоҷикӣ дар он ҳол ҳам мавҷуд нест барои ҳамин мо аз ин
майдончаи full name оғоз мекунем. Локейт айни ҳол агар забони тоҷикиро илова кардан хоҳед, маҳз чунин нависед. Дар инҷо низ мисол овардааст ки агар ки EN US нависед, яъне забони англисӣ ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истифода мешавад, он илова шавад. Аммо агар ки тоҷикӣ бошад, бо ду ҳарфи майда TJ дефиси поёнӣ ва ду ҳарфи калони TJ онро мо илова мекунем. Language кодро мо метавонем ки TJ нависем. TJ flag аз инҷо метавонед ки аз рӯи хат Тоҷикистонро интихоб кунед. Таҷикистан, яъне байрақи Тоҷикистон нишон дода шавад. Хуб, add new language мегӯем ва мебинем ки дар қисми ростин саҳифа забони нав тоҷикӣ илова шуд. хуб, мегузарем ба бахши меню. аз меню мо loco translate-ро интихоб мекунем. бигзор главное бошад. дар инҷо мо чӣ дида метавонем? айни ҳол якчанд плагин ва темаҳоро нишон медиҳад. айно фақат ҳамон плагини Polylang ва темаи Awaken, аммо метавонед ки бигӯед ки все темаи ин плагин, ин бахш ба барои чӣ лозим аст? вақте ки шумо ягон темаи нав, шаблони навро насб мекунед, бо эҳтимолияти хеле зиёд забони тоҷикӣ дар он мавҷуд нест. аз ҳамин сабаб шумо метавонед аз loco translate истифода бурда онро худатон тарҷума кунед. биёед мегузарем ба бахши Awaken, яъне плагини темаи Awaken. илова мекунем новый язык. дар инҷо пользовательский язык TJ, яъне тоҷикӣ, начать перевод. ва чхеле ки мебинед сатрҳои хеле зиёд ки барои тарҷума лозим аст мавҷуд ҳастанд ва онҳоро мо метавонем як ба як тарҷума кунем. ин аллакай аз шумо вобаста аст ки то чӣ андоза забони англисиро балад ҳастед, аммо ба ҳар ҳол фикр мекунам ин плагин хеле зарури аст, чунки ягон айни ҳол ман ягон шаблонро надидагиам ки ба таври дуруст ҳадиақал тарҷумаи тоҷикӣ дошта бошад. хуб, якчанд чизро қайд кардан лозим аст ки дар ҷойҳое ки шумо чунин тирча мебинед, ба ҷояш LR навистагӣ аст, яъне left arrow ба тарафи чап нишон медодагӣ тирча, ҳамин калимаро тарҷума кардан ҳоҷат нест, зарурат надорад, умуман тарҷума кардан дар кор нест. барои ҳамин чӣ кор мекунем? мо онро нусхабардорӣ карда, яъне бо забони аслӣ дар ҷои тарҷумаи тоҷикӣ ҷой медиҳем ва ҳамин ду калимаи англисиашро тағйир медиҳем, тарҷума мекунем. Older comments, шарҳҳои қаблӣ, яъне пешина, кӯҳна. хуб, previous айни ҳол чӣ хеле ки мебинед дар инҷо низ тегҳои HTML мавҷуд аст. барои ҳамин ҳама онҳоро нусхабардорӣ карда дар инҷо мегузорему. танҳо калимаи previous, яъне қабли, пешина, онро дар инҷо менависем. чӣ хеле ки мебинед дар бахши тарҷума, перевод ин чизҳо пайдо шуданд. тарҷумаи мо пайдо шуд. хуб, search results for масалан дар инҷо низ нусхабардорӣ мекунем. онро дар инҷо мегузорему. танҳо search results for-ро тарҷума мекунем. натиҷаи ҷустуҷӯӣ ягон калима бояд бошад инҷо ва ба ҷои он калима дар айни ҳол символҳои %s нависта мешавад. барои ҳамин онро мо намерасем. ва айнан бо чунин роҳ шумо метавонед ки ҳамаи ин сатрҳоро тарҷума карда, пас аз он ки тарҷумаро ба анҷом мерасонед, тугмачаи сохранитро пахш кунед. шумо метавонед бо ҳамин тариқ ҳам плагинҳо, худи WordPress, дигар шаблонҳоро тарҷума кунед. мегузарем ба бахши плагине. яке аз плагинҳои хеле машҳур ва хеле зарурӣ ба мо плагини WP Translator мебошад.
بیاید آن را در زیر آن نیز بخش نسترویکی را انتخاب میکنیم و چون صفحه شد. پیش از آن که ما فهمیم که این پلاگین چگونه کار میکند، بیاید به صفحه اساسی گذاریم و این مقاله که پریویت میر هست عین حال آن را کشاییم. آن کشوده نمیشود متاسفانه. برای چی؟ برای آن که ما پلاگین وب ترنسلیتر را الکی فعال گردانیده هستیم. بیاید آن را بار دیگر کمی بدتر فعال میکنیم و حالا میبینیم که چیزی که میبیند صفحه کشوده شد، یعنی همین مقاله پریویت میر کشوده شد. مشکل در چی است؟ مشکل در آن است که همین لینک، یعنی سوراخ‌های همین مقاله حسب آنکه با زبان روسی نوشته شده است حرف‌های روسی دارد، یعنی نام روبریکا و نام سرلفه همین مقاله آنها با حرف‌های کیریلی نوشته شده هستند، اما خودی براوزر بسیارتر با حرف‌های لاتینی، با سیمبول‌های لاتینی کار میکند و برای آن که همین حرف‌ها به طور اتوماتیک لاتینی شوند، پس پلاگینی وب ترنسلیتر به ما خدمت میکند. آن را بار دیگر فعال میکنیم، میگذاریم به بخش جورسازی این پلاگین و در اینجا کدام بخش ها کدام پونکت ها رو انتخاب میکنیم. Транслитерировать имена загружаемых файлов. خب یعنی ترنسلیترация به ما چی در کار است؟ حرف‌های کیریلی رو به حرف‌های لاتینی مبادله میکند. Преобразовать имена файлов в нижний регистр. خب شاید که به ما بعضا ضرور باشد، شاید که ضرور نباشد. این رو انتخاب نکنیم همیشه. Преобразовать существующие، یعنی آن چیزهایی که علاقه، آن صفحه ها، آن مقاله هایی که علاقه نشر شدن، آنها و روبریکه های و تگ هایی که علاقه موجودن، آنها را نیز تغییر دهد. اما پیش از آن که تومچه ترنسلیتری رو پخش میکنیم، بیاید بعضی قاعده های خود را نیز و اینجا وارد بکنیم. مشکل و حاجت در چی است؟ گپ سر آن میرود که عین حال پلاگین وب ترنسلیتر تنها حرف‌های کیریلی الفبای روسی را به حرف‌های لاتینی تبدیل میکند، اما 6 حرف تاجیکی البته که صرف نظر میگیرد. برای همین آن 6 حرف رو ما خودمون به طور دستی میتوانیم در اینجا وارد کنیم. قاعده ترنسلیتراسیون در اینجا اشاره شده است که فرمتش چگونه است. یا یعنی یگان حرفی کیریلی، علامتی برابر و جایگزین آن با علامت های لاتینی. چیکار میکنیم؟ ما همین 6 حرفی داریم. غ، آنها را در سطر نو می نویسیم. غ، ای، خ، ا، ه، ج. نزد هر یکی آن علامتی برابر را میگذاریم و مثلا به جای غ GH رو انتخاب میکنیم، به جای ای Y، K، Q، O میگذاریم حرف U باشد، H، H، J، J. یعنی وقتی که در سرلوحه ما، وقتی که ما روبریک های نو علاوه میکنیم و همین کلمه های تاجیکی در آن باشد، خودی سرلوحه یا که خودی روبریک البته که تغییر نمیبود، اما لینک آن علاقه تغییر میبود و حرفای گویم تاجیکیش چونین با چونین رمزهای لاتینی عوض میشوند. خب تومچه پریمینیت رو پخش میکنیم، پریمینیت، و در اینجا چیزی که گفتیم علاقه موجود بوده رو ترنسلیتریت میکنیم. خب اکنون بار دیگر به این صفحه میگذاریم و میبینیم که حال هم این لاتین کیریلی است. اکنون ما کیریلیش رو میتونیم میگذاریم به صفحه اساسی. متاسفانه یگان مقاله در اینجا نشان داده نمیشود. این از بس که مقاله های ما با زبان روسی نوشته شدگیند، شاید که آنها رو زبانشان معین شدگی نیست. بیاید زبانش رو معین میکنیم، زاپیسی میگذاریم به بخش زاپیسی و چخیلی میبینید در اینجا اشاره نشده است. خب میگیم свойства و چخیلی میبینید یرلیک، این همون لینک است که عین حال
дар инҷо аллакай бо забони русӣ навишта шуда. Ва як чизро бибинед, ки на забон интихоб шудагӣ аст, мо аллакай забонашро интихоб кардем ва дар инҷо рубрикаи без рубрикӣ пайдо шуд. Абнавис мегӯем ва мегузарем ба саҳифаи асосӣ ва чӣ хеле ки мебинем аллакай мақолаи мо пайдо шуд. бори дигар онро мекушем ва чӣ хеле ки мебинед без рубрики привет мир, он калимаҳое ки бо ҳарфҳои кириллӣ дар инҷо нависта шуда буданд, аллакай бо рамзҳои лотинӣ навишта мешаванд. сохтани сомонаи худро идома медиҳем ва барои давом додани кор ман мехоҳам ба шумо тавсия диҳам, ки пеш аз сохтани сомона шумо аллакай бояд донед, ки сомонаи шумо чӣ гуна структура, чӣ гуна сохтор бояд дошта бошад, харитаи сомонаи шумо чӣ гуна бошад. Харита гуфта чиро мегӯянд? Яъне кадом саҳифа, кадом бахш зери кадом бахш аст, кадомаш муҳимтар аст ва вобаста ба ин шумо метавонед медонед, ки аллакай шумо чӣ гуна сомона месозед. Биёед ман сценарии ин наворҳои омӯзиширо мекушоям. Структура чунин аст. Яъне ки саҳифаи асосӣ пас аз он меравад бахши он аст, ки дар бораи мо. Дар зери ин бахш се бахши дигар аст: историяи организатсия, таърихи ташкилот, дастаи мо, яъне ҳамкорони мо ва оинномаи ташкилот. Сипас меравад новости организатсия, яъне хабарҳои ташкилот, ахбори ташкилот, объявления, эълонҳо. Шояд ки ягон ташкилоте шумо ба ягон кас грант медиҳед, яъне бурсҳо медиҳед, вакансияҳо доред, ҷойҳои холии корӣ, ки шумо мехоҳед эълонҳои ин рубрика дар як саҳифаи алоҳида нишон дода шавад. Ва конкурс, он озмунҳое ки шумо мегузаронед ва контакте, яъне маълумот дар бораи суроға ҷойгиршавии шумо ва ғайра ва ҳоказо. хуб, ман мехоҳам, ки ҳамин пешниҳод мекунам, ки аниқтараш ҳамин сохтор, ҳамин чӣ хеле ки айни ҳол дар экран мебинед, ба ягон ҷо нависта гиред ва ба як чиз аҳамият диҳед, ки дар баъзеи он дар назашон страница нависта шудагааст, дар як ҷо ярлик нависта шудагааст, дар як ҷо родительская рубрика, дар як ҷо танҳо рубрика ва ҳамин хел мо метавонем фаҳмем, ки пешакӣ сохтори сомонаи худро чӣ гуна кунем. Хуб, ман инро маҳкам мекунам, мепӯшонам ва корро идома медиҳем. аз чӣ корро сар кунем? Пеш аз ҳама сохтани сохтори харитаи сомонаи худатон, ки дар асоси он аллакай шумо метавонед, ки сомонаи худро созед. Барои ҳамин ман навори омӯзишии мазкурро ба охир мерасонам, то ин ки то навори оянда шумо як сохтори муайянро ихтироъ кунед, созед ва барои сохтани сомонаи худ онро истифода баред. ман ба шумо нишон дода мехоҳам, ки чӣ гуна саҳифа метавонем илова кунем ва чӣ гуна рубрикаҳо, яъне категорияҳои навро дар сомонаи худ созем. Аммо пеш аз ҳама мо бояд як чизро муайян кунем, ки мақола аз саҳифа чӣ фарқ дорад. Фарқаш он қадар гӯем мушкил нест. Фарқ дар он аст, ки агар ки маълумоти шумо, масалан маълумот дар бораи ташкилот, ин маълумоте аст, ки танҳо як бор шояд ки нависта шавад. Таърихи ташкилот ин чизе аст, ки як бор нависта мешаваду ба вақтҳои дароз вай актуалӣ аст, вай мубрамияти худро гум намекунад. Барои ҳамин бояд, ки дар як ҷои намоён доимо мавҷуд истад. Аммо хабарҳои ташкилот масалан, ин маводҳое ҳастанд, ки доимо тағйир меёбанд. Яъне шумо имрӯз як маводро навистед ва пагоҳ як шояд ки ду-се хабари нав пайдо шуду, онро менависед ва саҳифаи ахбори ташкилот бояд чунин саҳифае бошад, ки доимо нав шуда истад. Барои ҳамин вақте ки шумо ахбор менависед, онро дар шакли мақола ҷой медиҳед. Вақте ки шумо дар бораи ташкилот менависед, вай доимо бояд зери назари хонандагон бошад, ки как хоҳанд онро ба зудӣ ёфта тавонанд, пас онро дар шакли дар формати саҳифа илова мекунед.
пас биёед як саҳифа илова мекунем. Барои ин сомонаро мекушоем. ман аллакай вориди сомона шудагӣ ҳастам. дар бахши страницы интихоб мекунем добавить новую. Добавить новую страницу. ман як матни барои илова кунӣ ки матни шаблонӣ аст, матне ки ягон маънӣ надорад, онро аллакай омода кардагӣ ҳастам ва биёед онро ҳамчун мақола, ҳамчун саҳифа инҷо илова мекунем. хуб ин ба ҷои сарлавҳа, ба ҷои сарлавҳа ин калимаҳоро ман навистам ва матни мақоларо ҷой медиҳем. ва шикале ки мебинед матн низ ҷой дода шуд. айни ҳол дар дохили он масалан мо мехоҳем ки ягон акс ҷойгир кунем. барои ҷое ки мо мехоҳем ки акс ҷой диҳем, курсорро онҷо мегузорем ва добавить медиафайлро пахш мекунем. библиотека медиафайлов. айни ҳол библиотекаи мо холӣ аст, яъне дар он ягон акс мавҷуд нест, чунки мо ягон аксро дар он ҷой надодаем. аммо мо метавонем ки ба воситаи загрузить файле ягон аксро ҷой диҳем. ман тавсия медиҳам ки аксҳои аз чорабиниҳои худатон доштаро пешакӣ омода кунед. выберите файлы, аз мизи корӣ он файли боргирӣ кардагиамон интихоб мекунем. шикале ки мебинед, файл дар инҷо пайдо шуд. хуб, метавонем вставить страницу гӯем аксро. шикале ки мебинед, акс хеле майда шуд. барои чӣ? болои он як бор пахш карда ин сурати қаламчаро бо мушак нохун занед ва мебинед ки дар инҷа размер, яъне андоза средний омадааст, яъне миёна. мо метавонем ки андозаи балшо, яъне калонашро интихоб кунем. расположение, ҷойгиршавии онро по центру, яъне дар байни саҳифа интихоб кунем ва обновить гӯем. шикале ки мебинед, он аллакай ба пуррагӣ дар мобайни мақолаи мо ҷой дода шуд. хуб, барои нашр кардан, барои чоп кардани ин мақола, ин саҳифа нихтараш, тӯбачаи опубликоватро пахш кунед. шуд, саҳифаи нав сохта шуд. айнан бо чунин роҳ мо метавонем ки мақолаҳои навро низ ҷойгир кунем. аммо пеш аз он ки мо ягон мақоларо ҷой медиҳем, мо бояд рубрика, яъне категория созем. категорияҳо мо чӣ гуна аст? барои сохтани категория бахши записи ва рубрикиро интихоб кунем. айни ҳол танҳо як рубрика ба таври автоматӣ сохта мешавад ки номаш без рубрики аст. биёед мо ба ҷои сохтани рубрикаҳои нав онро тағйир медиҳем. барои ин танҳо свойстворо пахш кунед. дар майдончаи без рубрики номи онро мегӯем. ман тавсия медиҳам ки агар ки сомонаи шумо доштани рубрикаи ахбори ташкилотро ба назар дошта бошад, пас ҳамин рубрикаи без рубрикиро номашро ахбори ташкилот гӯед. гап дар сари чӣ меравад? гап дар сари он меравад ки ҳангоми нашри мавод агар ки шумо ягон рубрикаро интихоб накунед, ба таври автоматӣ ҳамин рубрика интихоб мешавад. барои ҳамин агар ки шумо дар аксар маврид ахбори ташкилотро паҳн мекарда бошед, яъне пахш мекарда бошед, дар ҳамин рубрика мақола чоп мекарда бошед, пас ҳамин рубрикаи без рубрики номашро ахбори ташкилот гӯед. ярлики онро биёед пок мекунем, чунки ба таври автоматӣ вп-транслитера онро бо ҳарфҳои лотинӣ тағйир медиҳад ва ҳоҷати навиштан нест. обновить рубрику ва чӣ ки мебинед, ахбори ташкилот аллакай чунин иваз шуд. хуб, агар ки рубрикаи нав илова кардан хоҳем, пас дар қисми чапи ин саҳифа шумо якчанд майдончаро мебинед. название рубрики, ин ҳамон рубрикаҳое мебошад ки яъне номаш чӣ ки мо ахбори ташкилот гуфтем, дар инҷо низ ҳамчунро менависем. аммо айни ҳол мо рубрикаи объявление, яъне эълонҳоро месозем. ба ярлики он боз мо намерасем.
родительская, яъне кадом рубрика аз ин болотар истоданаш дар кор аст, онро низ мо айни ҳол намекунем, ягон кор ягон хел интихоб намекунем. Описание каме шарҳ дар бораи ин рубрика. Шумо метавонед дар инҷо ягон матни кӯтоҳе илова кунед ва мегӯем добавить новую рубрику. хуб, рубрикаи эълонҳо пайдо шуд. мо агар ки дар ёдтон бошад, вақте ки структураи сомонаро сохта будем, бо се рубрикаи дигар доштем: грантҳо, вакансияҳо ва озмунҳо, ки зери эълонҳо бояд пайдо шаванд. биёед онҳоро яке яке илова мекунем. грантҳо ва дар бахши родительская рубрика мо рубрика эълонҳоро интихоб карда добавить новую рубрику мегӯем. Айнан бо чунин роҳ мо рубрикаи вакансияҳоро илова мекунем ва сипас конкурсе, айниқтараш озмунҳо, родительская рубрика, эълонҳо. хуб, добавить новую рубрику. хуб, рубрикаҳо омода гаштанд ва мо чӣ кор мекунем? акнун мегузарем ба бахши все записи. дар бахши все записи шумо метавонед бубинед ки як мақола аллакай нашр шудааст, привет мир, он мақолае ки аллакай мавҷуд буд, ва рубрикаи ахбори ташкилот, яъне он чизе ки без рубрики буд, номаш ахбори ташкилот шуд. барои илова намудани мақолаи нав мо метавонем аз ишораи добавить новую, тугмачаи добавить новую ё ин тугмачаи боло добавить запись истифода барем. инҷо низ мо як мақоларо ҷой медиҳем. сарлавҳаи он, матни мақола, дар ягон ҷояш фарз кардем ягон акс мехоҳем ҷой диҳем, бигзор ки боз ҳамин акс бошад. барои ҷой додани акс якчанд нуқтае ҳаст ки бояд қайд кунам. пеш аз ҷой додани акс як чизро аҳамият диҳед. вақте ки шумо онро интихоб мекунед, дар қисми рост заголовок, яъне сарлавҳаи ҳамин акс мавҷуд аст. ман тавсия медиҳам ки ба таври муфассал аммо мухтасар ба ҳар як акс як сарлавҳаи муайян гузоред. сарлавҳа, зери он каме тафсир, атрибути alt. ин чиз хеле зарур аст, чунки вақте ки шахсони нобино фарз кардем ба сомонаи шумо медароянд, ё ин ки то боргирӣ шудани ин акс дар браузерҳо ҳамин матн нишон дода мешавад ва описание каме шарҳ дар бораи ҳамин акс. бигзор дар ин ҷо ягон матн бошад. бинои ранга назди дафтари кории мо. айнан ҳамин матнро мо метавонем дар ин майдонча гузорем ва дар инаш низ бигзор чунин бошад. инҷо низ мо метавонем интихоб кунем ки дар байни мақола ҷой дода шавад ё ин ки дар қисми чап, рост ё ки умуман ягон хел қоида ба он истифода бурда нашавад ба ин акс. ссилка яъне ишора. вақте ки мо медиа файлро интихоб мекунем, худи ҳамин акс боз дар саҳифаи нав кушода мешавад, вақте ки агар болаш нохун занад. страница вложения ҳамчунин дар саҳифаи нав кушода мешавад. произвольный URL мо метавонем ки ягон суроғаи муайянро дар ин ҷо ҷойгир кунем ва вақте ки истифодабарандагон боло ин акс пахш мекунанд, ба ҳамон суроға онҳоро бубарад. фарз кардем ба ягон сомонаи дигар. размер, андоза средний, миёна, миниатюра дар шакли хеле хурди ҳамаги 150 пиксел, шакли пурра айни ҳол бо андозаи 1920 ба 1064 ва балишои калон ки қариб ки тамоми саҳифаро мегирад, яъне аз рӯи бар мувофиқ аст, онро интихоб мекунем ва вставить в запись мегӯем. хуб, акнун мо чӣ кор карданамон лозим аст? барои идома додани нашри ин мақола ба қисми рости он аҳамият диҳед.
дар қисми рост рубрика. Шумо бояд яке аз ин рубрикаҳоро интихоб кунед. Масалан, бигзор ҳамин мақолаи мо ягон эълон бошад. Эълон фарз карем дар бораи грантҳо. метки якчанд калимаҳои калидӣ аз дохили ҳамин мақола, ки муҳтавои ин мақоларо инъикос мекунанд. онҳоро ман аллакай дар инҷо пешакӣ омода кардам. нусхабардорӣ мекунем ва инҷо мегузорем. Як чизро аҳамият диҳед, ки вақте ки мо дар инҷо калимаҳоро илова мекунем, ҳамаи он калимаҳои калидӣ ба воситаи вергул аз ҳамдигар ҷудо шудагӣ ҳастанд. Масалан, дар баъзе ҳолатҳо ин ду калима аст, яъне як ибораи кӯтоҳ. ва агар ҳамин ибораи кӯтоҳ аз ду тарафаш бо вергул ҷудо шуда бошад аз дигаро, ҳамон ибора ба пуррагӣ ҳамчун калимаи калидӣ ишора мешавад. ва тугмачаи добавитро пахш мекунем. ё ин ки шумо метавонед ки калимаи калидиро дар инҷо худатон нависта тугмачаи энтерро пахш кунед ва дар инҷо пайдо мешавад. Хуб, установить изображение записи. Ин чиз низ хеле муҳим аст. Вақте ки шумо мақола нашр мекунед, ҳатман изображение записиро интихоб кунед. чунки биёед як бор саҳифаи асосиро мекушоем ва шумо мебинед ки чунин як акс бояд нишон дода шавад. айни ҳол ин аз худи тема шаблон вобаста аст, аммо шаблони мазкур ҳамин гуна мавҷудияти ҳамин гуна аксро талаб мекунад. пас изображение записи бояд ҳатман дар инҷо бошад. агар ки мақолаи шумо барои нашр омода бошад, мегузаред ба блоки опубликовать. ҳангоми пахш кардани тугмачаи сохранить вай ҳамчун сиёҳнавис ҳифз мегардад. агар ки тугмачаи просмотретро пахш кунед, биёед пахш мекунем ва мебинем ки мақолаи мо чӣ гуна намуд доштанаш мумкин дар дохили сомона. ин аст мақолаи мо. ин ҳоло нашр нашудааст, танҳо мо метавонем бубинем ки ҳамин гуна мақола мавҷуд аст. маҳкам мекунем онро. агар ки мо хоҳем ки мақолаи мо имрӯз неву пагоҳ якчанд рӯз пас як санаи муайян нашр шавад, дар бахши опубликовать тугмачаи яъне калимаи изменитро пахш кунед ва санаи муайянро интихоб кунед. кадом моҳ, кадом сана, кадом сол, соат ва вақти он. агар ки онро ягон хел тағйир надиҳем, дарҳол мақолаи мо нашр мешавад. барои нашр тугмачаи опубликоватро пахш кунед. шуд, инак мақолаи мо нашр шуд. пас просмотреть запись мегӯем ва мебинем ки мақола аллакай пайдо шудагӣ аст ва биёед ба саҳифаи асосӣ мегузарем ва дар саҳифаи асосӣ низ он пайдо шуд. мегузарем ба бахши сохтани менюи сомона. ва чӣ хеле ки мебинед айни ҳол менюемон тамоман нофаҳмо аст. Чӣ гуна меню аст, чӣ хеле калимаҳое пайдо шудааст. айни ҳол ин номи он саҳифае ки мо ворид карда будем. хуб, мегузарем ба бахши консоль. айни ҳол бо забони англисӣ омадагааст. дашборд ҷигабне дашборди англисӣ ҳамон консоль аст. хуб, дар бахши внешний вид мо пункти менюро интихоб карданамон лозим аст. аммо пеш аз он мо бояд якчанд саҳифаҳое ки дар структураи сомонаи худ бояд пешбинӣ кардем онҳоро низ созем. биёед мегузарем ба бахши страницы ва мебинем ки чӣ гуна страница яъне саҳифаҳо аллакай мавҷуданд. агар ягон саҳифа ба мо лозим набошад, пас мо метавонем онҳоро хеле зуд пок кунем. барои ин саҳифаҳои нодаркиро интихоб кунед. аз меню бахши удалитро интихоб карда тугмачаи применитро пахш кунед. шуд, онҳо аллакай пок шуданд. ё ин ки зери ҳар як номи саҳифа бахши удалит аст. онро низ пахш мекунем калимаро ва ҳамаи саҳифаҳо пок шуданд. мо чӣ кор мекунем? саҳифаи асосиро пеш аз ҳама месозем. барои ин тугмачаи добавить новыйро пахш карда менависем асосӣ. дар инҷо метавонем айни ҳол ҳозир ҳеҷ чиз нанависем.
опубликовать, добавить новую, тарихи ташкилот, мочкали гуфтем история организации. дар ин ҷо аллакай матни муайяне шуданаш мумкин аст. Хай биёед ягон матни шаблони худро инҷо низ ҷойгирӣ кунем. Опубликовать. Наша команда, яъне дастаи кории мо, мегзор онро кормандон гӯем. инҷо метавонед аксҳои кормандон, маълумоти муфассал дар бораи кормандонро дар инҷо ҷой диҳед. фарз кардем ки шумо мехоҳед бубинед ки чӣ гуна аст ин саҳифа. аллакай мебинед ки ба таври автоматӣ онҳо дар менюи мо ҷой дода шуданд, аммо ба ин чизҳо аҳамият надиҳед. мегузарем боз ба бахши илова кардани саҳифаҳои нав, добавить новую мегӯем ва фарз кардем ки шумо мехоҳед ки инчунин оинномаи худро низ дар ин ҷо ҷой диҳед. опубликовать мегӯем. ин гуна саҳифа низ ҷойгир шуд ва як саҳифаи алоҳида бояд созем барои суроға ё ин ки тамос. добавить новую мегӯем. дар ин ҷо тамос менависем, яъне контакти худи ташкилот, тамос бо ташкилот. ва аз ин ҷо дар болои ҳамин редактор, майдончаи редактор, майдончаи илова кардани мақола, тугмачаи добавить формуро интихоб кунед. ва аз пас ки мо ҳоло ягон хел форма сохтагӣ нестем, ин ҳамчун анкета мешавад барои ворид кардани паёмҳои хонандагони шумо, метавонед аз ин ишораи создать форму истифода баред. онро пахш мекунем. закрит бошад, закрит, ҳеҷ гап не. простая контактная форма. мегзор аз шаблони тайёри форма истифода барем ва чӣ хеле ки мебинед аллакай ному насаб, имейл ва паёми хонанда ба шумо дар ин ҷо омадааст. он бахшҳое ки бо ситорачаи сурхак ишора шудаанд бахшҳои ҳатмӣ мебошанд. хуб, бигзор чунин форма бошад ва номашро барои тағйир нам танҳо инҷо пахш мекунед. номашро менависем ки тамос бо мо. хуб, сохранить, ва воситаи пахш кардани тугмача чӣ мекунем, маҳкам мекунем. барои ҷой додани ҳамин форма дар саҳифаи тамос аз шорткод истифода мебарем, яъне коди кӯтоҳшудаи ҳамин форма. онро нусхабардорӣ карда мегузарем ба бахши странице, все странице. чӣ хеле ки дидед, мо тамосро ба пуррагӣ нашр накардем ва он дар шакли, дар формати сиёҳнавис, чирнавик дар ин ҷо нигоҳ дошта шудааст. мегузарем ба бахши изменить ва ҳамон шорткоде ки мо нусхабардорӣ кардем дар ин ҷо мегузорем. тугмачаи опубликоватро пахш мекунем. хуб, саҳифаи мо, саҳифаи тамос аллакай нашр шуд. биёед открыть страницу мегӯем ва мебинем ки формаи мо аллакай дар ин ҷо мавҷуд аст ва ҳар нафаре ки мехоҳад ки ба мо ягон чиз нависад, дар ин ҷо паёми худро мегузорад ва отправитро пахш мекунад. хуб, мо акнун боз мегузарем ба дашборд, ё ин ки якбора метавонем ки аз ҳамин менюи асосӣ, аз саҳифаи асосии худи сомона менюро интихоб кунем. яъне чӣ хеле ки мебинед, ба номи сомона вақте ки мушакро мебарам, менюи нав кушода мешавад ва дар он ҷо бахши меню ҳаст. онро пахш мекунам. хуб, агар ягон меню аллакай мавҷуд бошад ва ба шумо он меню дар кор набошад, шумо онро метавонед пок кунед. барои ин удалить менюро пахш кунед, окей гӯед ва сомонаи шумо аллакай бе меню мемонад. хуб, барои сохтани менюи нав биёед дар ин ҷо менюи худро номгузорӣ мекунем. бигзор менюи сомона бошад.
менюи сомона, создать меню. чиелек мебинед айни ҳол он ягон чиз надорад, ягон элемент надорад. мо чӣ кор карданамон мумкин аст? аз бахши странице мо метавонем ки саҳифаи асосиро ҳамчун саҳифаи аслӣ сомона кунем. ё ин ки кори аз он беҳтар аст, кори осонтар, дар бахши произвольные ссылки мо дар майдончаи URL танҳо аломати яъне касрро мегузорем. Drop. Текст ссылки бигзор калимаи асосӣ бошад. Асосӣ ин саҳифаи асосии сомона. Ишора ба он. пас аз он ки мо суроғаро гузоштем ва матни онро навистем, тӯгмачаи добавить менюро пахш мекунем. Ва айнан бо чунин ҳол мо аз рӯи он структура, он сохторе ки пешакӣ аллакай коркард кардаги ҳастем, мехоҳем онро дар сомонаи худ татбиқ кунем. Мо метавонем ки менюи асосиро созем. Пас аз ин бахш мо мехостем ки бахши он аст, яъне дар бораи мо бошад ва зери он се рубрикае ки мо аллакай сохтагӣ ҳастем. бахши он аст, яъне тугмачаи худи он аст, бояд ки ба ягон ҷо набарад ва барои ин дар майдончаи URL мо чунин аломатро мегузорем ва дар матн бошад менависем дар бораи мо. чунки мо чунин саҳифа надорем ва намехоҳем ки ба ягон саҳифа алоҳида барад ва танҳо ҳамин бахш дар меню бошад. Барои ин дар бораи мо менависем, добавить меню мегӯем ва дар зери он бояд се саҳифа бошад. Мегузарем ба бахши саҳифа, странице, се ва агар дар ёд дошта бошед, дар он ҷо бахши таърихи ташкилот, кормандон ва оиннома буд. Яъне ҳар сеи ҳамин саҳифаро мо интихоб карда добавить меню мегӯем. То ки онҳо дар менюи мо дар зери бахши дар бораи мо бошанд, пас биёед ҳам тартиби онро ва ҳам ҷойгиршавии онҳоро тағйир медиҳем. Барои ин танҳо бо мушак калимаро, яъне пунктро интихоб карда каме тарафи дасти рост меҷунбонем ё ин ки болои поин мебарем. айни ҳол ман тарафи дасти рост мебарам. Айни ҳол агар мебинед шумо оиннома зери кормандон аст ва каме ба тарафи рост рафт. Ин маънои онро дорад ки дар меню дар зери бахши кормандон мешавад. Барои онро дидан истифодабаранда бояд ба болои ҳамин бахши кормандон мушакро барад. Аммо ман мехоҳам ки онҳо дар як сатҳ бошанд, яъне яку якбора зери дар бораи мо нишон дода шаванд. Барои ин каме дасти чап мебарам то ки онҳо ба таври вертикалӣ болои ҳам ҷойгир шаванд. Таърихи ташкилот, кормандон ва оиннома, ин 3 пункт. сипас ман мехоҳам ки дар менюи худ ахбори ташкилотро низ ҷой диҳам. барои ин мекушам рубрики, интихоб мекунам ахбори ташкилот ва тугмачаи добавить менюро пахш мекунам. сипас се пункти дигар, ҳар сеи онҳо, ин эълонҳо, вакансия, грантҳо, озмунҳо, онҳоро низ мехоҳам ки ба менюи худ илова кунам. Ҳамашро интихоб карда добавить менюро пахш мекунам. чӣ хеле ки мебинед онҳо ба таври вертикалӣ болои ҳам ҷойгир шуданд, аммо ман мехоҳам ки грантҳо аз вакансияҳо болотар бошаду дар зери бахши эълонҳо нишон дода шавад. айни ҳол чӣ хеле ки мо пунктҳои дар бораи моро сохтем, эълонҳоро низ чунин месозем. ва пункти ниҳоӣ, ин пункти яъне саҳифаи тамос бо мо аст. тамосро интихоб мекунем аз бахши странице ва добавить меню мегӯем. шуд, менюи мо омода гашт ва чӣ хеле ки мебинед, барои он ки мо онро нашр кунем, дар бахши настройки меню пункти область отображения мавҷуд аст ки дар он ҷо мо бояд main navigation ё ин ки top navigation-ро интихоб кунем.
як чизро ба назар гиред, ки область отображения вобаста ба тема шаблони шумо истифода мебурда пайдо мешавад. Яъне вақте ки мо ҳоло шаблони Awaken-ро истифода мебарем, он ду ҷойи ҷойгир кардани менюро ба мо пешниҳод мекунад: топ ва main. Як бор мегузарем ба саҳифа асосӣ. Он чизе ки ҳоло дар он home, яъне номи дарози саҳифа мавҷуд аст, ин main navigation аст, яъне асосияш. ва топ болои номи сомонаи шумо пайдо мешавад. Агар хоҳед ки дар ин ҷо меню пайдо шавад, пас топро интихоб кунед. Агар ки хоҳед ки дар ҳамин ҷой, дар ҷои менюи асосӣ пайдо шавад, пас main navigation-ро интихоб мекунем ва сохранить меню мегӯем. биёед саҳифаи асосиро мекушоем ва мебинем ки мақолаи мо ҳам пайдо шуд ва менюи мо низ сохта шуд. Хеле ки мебинед, ягон мушкили ҷиддӣ дар ин ҷо нест. ва сохтани сомона, сохтани менюи сомона хусусан он қадар кори мушкил нест. биёед дар ин навор мо мебинем ки ҳамин тема, ҳамин шаблони Awaken чӣ гуна хусусиятҳо дорад ва каму беш бо виджетҳо кор мекунем. Виджетҳо он иловагиҳое ҳастанд, чизҳое ҳастанд, ки айни ҳол шумо дар қисми дасти рост мебинед ва дар поёни сомона. Чӣ гуна онҳоро тағйир додан мумкин аст? Аммо биёед аввал аз ҷурсозиҳои Awaken сар мекунем. Барои ин ба бахши Customize, ё ин ки настройки мешавад, агар бо забони русӣ ба шумо нишон дода шавад, мегузарем. ва чӣ хеле ки мебинед, ба таври мустақим мо метавонем бибинем ки кадом ҷояшро чӣ гуна тағйир додан мумкин аст. Хуб, ман мехоҳам ки бахши Site Styling як бор бинем. Цвета, яъне рангу бор, цвет фона. Ҳамагӣ ягона чизе ки ранге ки тағйир дода мешавад, ранги фони сомона аст. мебинед ҳар гуна рангҳоро интихоб кардан мумкин аст. Ранги сиёҳ ҳам кардан мумкин аст, торик мешавад, кабуд, сурх, шояд ки сафед ё ин ки каме хокистар ранг ба мо мувофиқ бошад. хуб, барои интихоб кардани ранг шумо метавонед ки аз ин палитра истифода баред. ё ин ки дар фон шумо метавонед ки ягон аксро ҷой диҳед. бигзорам ин акси истифода бурдаам бошад. чӣ хеле ки мебинед дар фони сомона он ҷой дода шуд. ҷойгиршавии онро мо метавонем тағйир диҳем каму беш. ки ба тамоми экран нишон дода шавад. хуб, дар умум бошад, мо метавонем онро пок кунем, дар кор нест. хуб, мегузарем ба Home Page Settings. Home Page Settings яъне саҳифаи асосӣ. Настройки главной страницы. Мо мебинем ки чӣ хеле ки дар дохили худи WordPress интихоб карда метавонистем, аз ин ҷо низ интихоб карда метавонем ки саҳифаи асосӣ масалан як саҳифа шавад, ки он саҳифаро мо метавонем баъд тағйир диҳем. Страницы записи, ягон саҳифаи дигар мо албатта метавонем интихоб кунем, аммо бигзор истад. Чунин ва Featured Slider. Featured Slider ин ҳамин чизе аст, ки дар ин ҷо шумо мебинед. Мо метавонем ки як категорияи алоҳидаро дар ин ҷо ҷой диҳем, масалан ахбори ташкилот. На ҳамаи мақолаҳо дар ин ҷо нишон дода шаванд, балки танҳо он мақолаҳое ки дар рубрикаи ахбори ташкилот мебарояд. хуб, опубликовать мекунем, яъне онро нашр мекунем ва мегузарем ба бахши виджети. болои ҳамин номи сомона мебарем мушакро ва бахши виджетро мекушоем. чӣ хеле ки шумо мебинед, биёед дар як саҳифаи алоҳида бо саҳифаи асосиро кушода меистем, то ин ки бибинем ки чӣ гуна қисматҳо дорад ҳамин шаблони Awaken. Main sidebar. Main sidebar он чизе ки шумо дар ин ҷо мебинед, яъне ҳамин қисмате ки айни ҳол ман бо мушак нишон дода истодам, Main sidebar ном дорад ва виджетҳоро шумо метавонед дар ин ҷо ҷойгир кунед. Он чизе ки дар Main sidebar ҷойгир мекунед, дар ин ҷо пайдо мешавад. агар ягон виджет ба шумо дар кор набошад, шумо метавонед онро удалит, яъне пок кунед, то ин ки ҳичи нишон дода нашавад дар ин ҷо. поиск, удалит. хуб, чӣ кор кардан мумкин аст? Дар
худи системаи WordPress баъзе виджетҳое мавҷуд ҳастанд, ки онҳоро шумо метавонед аз он истифода баред. Масалан, виджети календар, яъне тақвим. Як бор нигоҳ мекунем, як бор онро мекушем ва мебинем, ки дар куҷоҳо мо метавонем онро ҷой диҳем. ин яке аз роҳҳои ҷой додани виджет аст, аммо метавонем танҳо онро ба воситаи мушак ба ин ҷо кӯчонем. Агар хоҳем, инҷо калимаи тақвим менависем. тақвими рӯз, тақвими сомона. Сахраниз пахш мекунем. Бояд саҳифаи асосиро мебинем, ки аллакай он пештара виджетҳо пок шуданд, ба ҷойшон тақвим пайдо шуд. Аммо инҷо чӣ нишон додан мумкин аст? Бояд инҷо мо ягон постҳо, яъне саҳифаҳои категорияи муайянро ҷой медиҳем. Аммо барои ин виджетҳои худи темаи Awaken, ки дар аввалаш Awaken навиштагӣ аст, онро ҷой диҳем. 3 blog posts яке аз форматҳо мебошад. Барои ҷой додан дар позитсияи Magazine 1 истифода мебарем. Latest posts, яъне ин сарлавҳаи он аст. Ҳамаи мақоларо нишон дад, ҳамагӣ 3 мақоларо нишон диҳад. Хуб, мо ягон чизро айни ҳол тағйир намедиҳем. Танҳо ignore sticky postро аз инҷо мегирем ва сохранить гуфта як бор мебинем ва мутмаинам, ки чиз нишон намедиҳад. Ин дуруст аст, чунки як нозукӣ дорад. Маслан, мо ҳамчун саҳифаи асосӣ, саҳифае ки номаш асосӣ аст, онро интихоб кардем. Мегузарем ба он саҳифа, се странице. ва ҳеч кадек мебинед, айни ҳол дар наздаш чунин ибора главная страница пайдо шуда, ки аз ишора мекунад, ки ин ҳамин саҳифа ҳамчун саҳифаи асосӣ интихоб шудааст. Мегузарем ба бахши изменить ва дар шаблон мо интихоб мекунем, масалан, Magazine Template. Обновить мегӯем ва агар ки бубинед, дар ин ҷо пайдо шуд ҳамин Magazine Template. Дар айни ҳол мо ҳамагӣ ду мақола дорем. Бояд як мақолаи дигар илова мекунем. Нашр мекунем ва саҳифаи асосиро бори дигар мекушем ва мебинем, ки як мақолаи нав пайдо шуд ва он ҷое ки мо ҷой додем, яъне виджете ки мо ҷойгир кардем, дар Magazine 1 буд. Акнун нигоҳ кунед, Magazine 2. Magazine 2 он чизе ки дар назди сайдбар ҷой додааст. Позитсия ки айни ҳол ман ба воситаи мушак ба шумо нишон дода истодам, ин Magazine 2 аст. Magazine 1, Magazine 1 ин инҷо аст. Хуб, биёед дар Magazine 2 низ ягон чиро ҷой медиҳем. Пас дар ин ҷо 2 blog posts. Ба фикрам, ки дуруст меояд. Дар ин ҷо метавонад 4 чизро нишон диҳад. Хуб, биёед бубинем. айни ҳол чунин намуд дорад. ва бо ҳамин тариқ шумо метавонед танҳо ба воситаи кӯчондани ҳамин виджетҳо байни он сайдбар намуди зоҳирии сомонаи худро тағйир диҳед. Ба таври умум гӯем, сомонаи мо аллакай омода аст барои ҷойгир кардан дар хостинг. дӯстони гиромӣ, мо сомонаро сохтем дар ин ё он шакл ва фикр мекунам, ки барои ҷойгир кардани он мо худамон ҳам омода ҳастем. Чӣ кор мекунем? Пеш аз ҳама мо бояд сомонаи худро ва баъзе маълумоти онро дар архив ҷой диҳем. Ду архиви алоҳида шуданаш дар кор аст. Ман тахмин мебарам, ки барномаи WinRAR аллакай дар компютери шумо насб шудагӣ аст. Хуб, инро мепӯшонем, ҳар чизе ки мо аллакай омода кардем. Айни ҳол ҳатто метавонем сомонаро худашро маҳкам кунем, чунки дигар мо бо он дар офлайн кор намекунем. Хуб, чӣ кор кардан дар кор аст? Мегузарем ба бахши папка сайтаме, ки ҳангоми пахш кардани байрақчаи Open Server кушода мешавад.
нишон дода мешавад. Мегузорем папка сайтами. Мекушоем папкаи сомонаи худро. ҳамаи файлҳоро интихоб карда тугмачаи ростро пахш мекунем. Агар бо забони англисӣ бошад add to archive ва агар ки бо забони русӣ бошад добавить в архив пунктро аз менюи контекст интихоб карда. дар ин ҷо хеле муҳим аст ки архив формат, яъне формати архивро zip интихоб кунем. онро zip мекунем ва тугмачаи океро пахш мекунем. шуд. каме вақт лозим аст ки архиви мо омода гардад. айни ҳол мебинед ки 26 мегабайт он ҳаҷм дорад. бояд онро низ ба мизи корӣ мекӯчонем. аз ин ҷо вырезать мегӯем. маҳкам карда папкаро ба мизи корӣ мегузорем. mysite.org ин файлҳои сомонаи шумо аст. бори дигар болои байрақчаи OpenServer пахш мекунем. муҳим аст ки он аллакай фаъол бошад, яъне запустит шудаи бошад. мегузарем ба бахши дополнительно ва php-admin. дохили php-admin мешавем ва базаи маълумоти сомонамонро интихоб мекунем. айни ҳол mysite.db аст. вақте ки он кушода шуд, WordPress ҳадди ақал ба миқдори 12 ҷадвал дар дохили ҳар як базаи маълумоти сомона месозад. биёед ҳамаи онро интихоб мекунем. барои ин дар бахши check all-ро интихоб карда аз менюе ки дар тарафи дасти рост аст экспортро интихоб мекунем. дар саҳифаи нав кушода мешавад боз як менюи нав ки аз он ҷо мо бахши customро интихоб мекунем ва каме поёнтар рафта дар бахши compression ки known аст, known new zipро интихоб мекунем, яъне zip шавад. чунки агар ки шумо кор бо баъзе маълумоти калон дошта бошед, мефаҳмед ки вақте ки архив мешавад он ҳаҷман тахминан 1.5-2 карат камтар мешавад, ки вақти албатта ки камтарро мегирад барои дар хостинг ҷой кардан. хуб, тугмачаи go-ро пахш мекунем ва онро низ дар саҳифаи асосӣ ҷо медиҳем. хуб, биёед як бор бибинем ки дар саҳифаи асосии мо аллакай ду архиви муҳим ба мо мавҷуд аст. mysite.org ва mysitedb.sql. ҳар дуяшам дар формати zip. дӯстони гиромӣ, дар ин навор шумо мебинед ки мо чӣ гуна дар сомонаи яке аз ташкилотҳое ки бо сабти номи доменҳо дар Тоҷикистон машғул аст, чӣ гуна аккаунт месозем ва аккаунти алоҳида дар сомонае ки бо пешниҳод кардани хизматрасони хостинг машғул аст. ман худам шахсан аз ҳамон ташкилот истифода мебарам, аз хостинги ҳамин корхона, ва ба шумо низ онро тавсия медиҳам. албатта ки шумо метавонед дилхоҳ хостинги дигарро интихоб кунед, аммо ман танҳо барои мисол мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам ки чӣ гуна дар он метавонед шумо сабти ном шавед ва аз хостинги он истифода баред. хуб, мекушоем браузери худро, айни ҳол Chrome, ва мегузарем ба сомонаи get.tg. get.tg яке аз сомонаҳое аст ки яке аз ташкилотҳои дар Тоҷикистон ки бо сабти номи доменҳо дар зонаи .tg машғул ҳастанд. шумо албатта агар дар душанбе ҷой ки бошед, метавонед ба корхона он равед ва фикр мекунам ки айни ҳол чиз зарур аст, чунки вобаста ба талаботи қонунгузорӣ онҳо бояд шартнома банданд ва шартномаро шумо бояд имзо кунед, ё ин ки намояндаи шумо ҳадди ақал як бор бояд ташриф орад ба дафтари кори онҳо. аммо ба ҳар ҳол пеш аз он ҷо рафтан, пеш аз бастани шартнома доир ба сабти номи домени сомонаи шумо бояд ки дар сомонаи онҳо аккаунт созед. барои ин сомонаро мекушоем ва ба бахши регистратсия мегузарем. дар ин ҷо ба бахши «хочу зарегистрироваться» даромада номи логин, аниқтараш логини худро нависед.
ягон рамз калидвожа интихоб кунед, ки танҳо худатон донед. хуб, ман ба ҷои имейлам як имейли дигар мекунам, чунки аллакай ман дар ин сомона сабти ном шудагӣ ҳастам. ва давлат кишвар ҳамчун Таҷикистан аллакай интихоб шудагӣ аст ва тугмачаи окиро пахш мекунам. Вы успешно зарегистрировались, гуфт. Мекушоем почтаро, ки аллакай ба почтаи мо нома омадагӣ аст барои фаъол гардонидани аккаунт ба чунин ссилка ва чунин суроға гузарем. Ва вақте ки мо мебинем ки вы активировали аккаунт, можете залогиниться, гуфт. Чунин паёмакро хондем, пас мо метавонем ки ба дохили аккаунти худ ворид шавем. хуб, сохранить мегӯем ва чӣ хеле ки мебинед, мо аллакай дохили аккаунти худ шудем, ворид шудем ва дар бахши мои домене шумо метавонед бибинед ки чӣ гуна доменҳо аллакай сабти ном шудагианд ба номи шумо. аммо аз сабаби он ки мо танҳо ҳоли нав сохтем ин чизро, мо айни ҳол ягон хел домен надорем. Барои ҳамин шумо пеш аз он ки ба дафтари кории ташкилоти GTG меравед, ки суроғаш аллакай дар ин поин навишта шудагӣ аст, ID худро фаромӯш накунед. ID ман айни ҳол чунин 5 рақам аст, ки вақте ки ман сабти ном мешавам, ман ба онҳо мегӯям ки ID ман ҳамин асту вақте ки домени дилхоҳро мо сабти ном мекунем, ҳамон домен дар инҷо пайдо шавад. Ман ба шумо айни ҳол нишон медиҳам, ки дар аккаунти асосии ман чӣ гуна доменҳо мавҷуд ҳастанд. бахши мои домене мегузарем ва мебинед ки он доменҳое ки ман аллакай сабти ном кардагӣ ҳастам дар аккаунти ман нишон дода мешаванд. мо ҳоло бар ин ҷо бармегардем, аммо айни ҳол мо бояд донем ки барои чӣ мо инҷо бояд баргаштем, чиро дар ин ҷо тағйир диҳем. мегузарем ба сомонаи хостер. Sprint Host ин яке аз он ташкилотҳое аст, ки ширкатҳое анихтараш гӯем, ки хостинг пешниҳод мекунанд. Хостинг барои ҷой додани сомонаи шумо дар кор аст. метавонед яке аз арзонтарин тарифҳо инро интихоб кунед. Бо рубли русӣ ҳамагӣ 118 рубл ба як моҳ аст. 5 гигабайт ҷо метиҳад ва то 5 сомонаро шумо метавонед дар он ҷой диҳед. пахш мекунем тугмачаи заказать ва дар ин ҷо суроғаи почтаи электронии худро менависем. албатта бахши я согласенро интихоб карда тугмачаи получить аккаунтро пахш кунед. чене ки дар ҷо паёмак баромад, шумо метавонед бибинед ки мо бояд ба почтаи худ гузашта як бор бибинем ки чӣ гуна нома омад. Номаи нав омадагӣ аст аз Sprint Host. активировать аккаунт тугмачаро пахш мекунем то ин ки ба аккаунти худ гузарем, онро фаъол кунем. каме мунтазир шудан лозим аст барои ин кор. аккаунти мо фаъол гашт ва барои ворид шудан ба дохили он войти в панели управления мегӯем. як бор дигар почтаи худро тафтиш мекунем ва мебинем ки бояд номаи нав омада бошад. хуб, каме мунтазир мешавем, бояд нома биёяд. почтаи худро мо бибинем, мекушоем ва мебинем ки чун як нома омадагӣ аст, ки ба мо хабар медиҳад ки аккаунти мо аллакай сохта шудагӣ аст ва маълумоте ки дар он пешниҳод гаштааст, онро ҳатман аз назар гузаронед, бубинед, дар ягон ҷои махфӣ нигоҳ доред, то ки ягон кас ба он дастрасӣ надошта бошад. вақте ки шумо мехоҳед ки ба панели идоракунии хостинги худ дароед,
ҳатман бо чунин суроға ба он ворид гардед. cp.sprinthost.ru мекушем онро дар саҳифаи нав. логин низ барои ворид шудан лозим аст. онро нусхабардорӣ мекунем. мегузарем ба сомонаи Sprinthost. логини худро менависем ва зери он калидвожа, яъне пароле ки ба мо омадагӣ аст, онро низ зери он менависем дар майдончаи дуюм ва тӯбмачаи вайтиро пахш мекунем. хуб, бигзор сохранить кунем. як чизро мо бояд аҳамият диҳем ки ҳамин хостинг аз ҷумлаи он хостинг ҳаст ки ба мо 15 рӯз барои истифодаи хостинг, истифодаи ройгони хостинг, барои санҷидани кори он пешниҳод мекунад. барои ҳамин мо метавонем то 15 рӯз аз домени техникии он истифода барем. домени техникӣ чӣ гуна домен аст? Яъне айни ҳол чӣ хеле ки дар ин паҳо мебинед бахши сайти гуфта чунин як доменро нишон медиҳад. биёед онро нусхабардорӣ карда ё ин ки якбора ба ҳамон домен гузашта бинем. соза новый сайт мегӯяд, яъне маъно онро дорад ки ин домен аллакай фаъол аст ва барои истифодабарӣ ба мо пешниҳод мегардад, пешкаш мешавад. мо метавонем аз он истифода бурда кори ин хостингро санҷем. агар ки махкуш, пас метавонем ки маблағи онро пардохт намоем барои 1 сол, барои 6 моҳ, барои чанд вақте ки ба шумо қулайтар аст. аз он чизе ки мо ба почтаи худ гирифтем, боз як суроғаҳое ҳастанд ки аниқтараш 2 суроға ки дар бахши NS серверҳо омадааст. онҳо ба мо барои равона кардани домени харидорӣ намудаамон ба хостинг лозиманд. чӣ хел онро истифода мебарем? мегузарем ба сомонаи GetTG, ба бахши мои домене, вақте ки шумо аллакай вориди сомона шудагӣ ҳастед ва мебинед ки шумо якчанд доменҳое доред ки онро харидорӣ кардагӣ ҳастед. дар назди ҳар як домен дар рӯбарӯи он дар бахши оператсияи DNS гуфтагӣ бахше ҳаст. болои он пахш кунед ва он 2 NS серверҳо, он 2 суроғае ки омадагӣ аст, онро нусхабардорӣ карда ба тартиб инҷо мегузорем. хуб, ва бо пахш кардани тӯбмачаи изменить данные домена бояд тахминан 24 то 48 соат гузарад, то ин ки домени харидорӣ кардаи шумо ба хостинги нав равона гардад ва сомонаатон фаъол гашта дастраси ҳамагон шавад. биёед новобаста акнун сомонаи худро дар ин ҷо ҷой медиҳем. дар ин навор шумо метавонед бубинед ки чӣ гуна мо метавонем сомонаи аллакай тайёр кардаамонро ба хостинги нав ҷой диҳем. хуб, пеш аз ҳама мо вориди хостинг мешавем ки аллакай мо ворид шудагӣ ҳастам ба он ва барои оғози кор мо бояд дар дохили он баъзе маълумоти созем ки баъзе маълумоти сомонаи худро дар дохили он ҷойгир карда тавонем. дар қисми чапи сомонаи Sprinthost, панели идоракунии он, шумо бахши баъзе данхро мебинед. биёед вориди он бахш мешавем ва инҷо тӯбмачаи создать баъзе данхро пахш мекунем. имя баъзе данх, яъне номи баъзе маълумотии шумо. бигзор онро баъзаи май сайт мегӯем, чунки ҳичкас нафаҳмад ки чӣ гуна ном дорад баъзе маълумоти мо. онро bz user номи истифодабарандаи баъза мекунем ва ҷое ки парол пешниҳод мекунад, мо метавонем тӯбмачаи произвольниро пахш карда, чанд боре ки ба мо дар кор аст, яке аз он калидвожаҳо, паролҳое ки пешниҳод мегардад, онро интихоб кунем. бигзор ки намехеле бошад. мо создать баъзу данхро пахш мекунем ва баъзе маълумоти мазкур аллакай сохта шуд.
хеле муҳим аст, ки ҳамин маълумотро оид ба номи баъзе маълумоти, номи истифодабаранда ва калидвожаро ягон ҷое нигоҳ доред. айни ҳол биёед ман дар онро дар блокнот ҷойгир мекунам, то ин ки яку якбор истифода барем. хуб, барои идомаи кор мо тугмачаи вайти в PHP-MyAdmin-ро пахш мекунем. хеле ки мебинед ин ба ҳамон PHP-MyAdmin-е ки дар Open Server шумо пештар мекушодеду дар он баъзе маълумоти месохтеду истифода мебурдед, хеле монанд аст. аммо фарқият дар он аст, ки айни ҳол шумо танҳо як баъзаи маълумоти ин сомонаро идора карда метавонед дохилен. акнун чӣ кор мекунем? Як бор болои номи баъзе маълумоти пахш мекунем ва мебинем ки ягон хел ҷадвал ҳоло надорад. барои ҷой додани баъзе маълумоти сомонаи худ ба бахши импорт гузаред. дар он ҷо выберите файл мегӯяд, интихоб мекунед ва аз мизи кори рабочий столи компютери худ ҳамон архиви баъзаи маълумоти сомонаи худро интихоб кунед. айни ҳол mysitedb.mysql буд. онро интихоб мекунем, тугмачаи откритро пахш мекунем, каме поинтар рафта тугмачаи вперёдро пахш мекунем. хуб, агар шумо паёмаке дидед ки менависад ки импорт успешно завершен, яъне импорти баъзе маълумоти шумо бо муваффақият анҷом ёфт, мо метавонем акнун чӣ кор кунем? дар қисми дасти чап аз ҷадвалҳое ки импорт шуд, шумо ҷадвали options-ро ёбед. дар наздаш ҳамон префиксе ки шумо интихоб кардаги ҳастед ва options худи номи ҷадвал аст. онро болаш якбор пахш мекунед ва дар ду сатри аввали он, дар сатри сайт URL ва home, номи суроғаи аниқтараш суроғаи сомонаи шумо мавҷуд аст. хеле ки мебинед ин ҳамон суроғае аст, ки мо аллакай сохтагӣ будем дар дохили Open Server. аммо айни ҳол мо сомонаеро истифода мебарем ки суроғаш камтар дигар аст, яъне домени техникии мо дигар аст. яъне ҳамин домени техникиро мо нусхабардорӣ мекунем, бармегардем ба PHP-MyAdmin ва ду маротиба болои номи суроғаи сомона пахш мекунем. онро пок карда ҳамин суроғаи домени техникиро мегузорем ва тугмачаи Enterро пахш мекунем. ва дар сатри дуюм, дар сатри home, инчунин суроғаи сомонаро тағйир медиҳем ба суроғаи домени техникӣ. хуб, ин барои чӣ лозим аст? ҳамин қадамҳоро фаромӯш накунед, чунки вақте ки шумо домени асосии сомонаи худро, масалан сомонаи мо .tg сабти ном мекунед, бори дигар боз ҳамин дохили PHP-MyAdmin мешаведу дар ҷадвали options ҳамин ду суроғаро тағйир додантон лозим аст. яъне пас аз сабти номи домени худатон онро дар инҷо зикр мекунед. хуб, айни ҳол мо ба домени техникӣ пайваст кардем сомонаро. акнун бояд ки файлҳои сомонаро ҷой диҳем. бармегардем ба панели идоракунӣ. аз меню бахши файл менеҷерро интихоб мекунем ва чунин ду равзаначаи хурде кушода мешавад, ки ҳардуяш дар асл як чиз аст. барои ҳамин метавонем танҳо бо яке аз онҳо кор кунем. мегузарем ба инҷо ба меню ва аз меню ҳамин домени техникиро интихоб мекунем. мебинем ки танҳо ҳамаки як файл дорад, index.php. бемалол бе ягон хел мушкилӣ мо метавонем онро интихоб карда пок кунем. далит. акнун мо бояд он архиви файлҳои худро ба инҷо ҷой диҳем. тугмачаи дорои тирчаи ба боло нишон медодагиро интихоб мекунем. акнун архиви файлҳо, яъне бори аввал архиви баъзе маълумотиро интихоб мекунем, акнун архиви файлҳои сомонаро интихоб мекунем ва открит мегӯем. каме вақт лозим аст ки албатта то ки онҳо ин файлҳо дохили хостин ҷойгир шаванд.
ҳангоме ки дар экрани шумо чунин паём пайдо шуд, ки загрузка файл успешно загружены, тукмача окейро пахш кунед, маънои онро дорад, ки аллакай файлҳои сомонаи шумо дохили хостинг ҷой дода шуданд. Акнун ҳамагӣ як архивро мебинед, mysite.org.zip. ҳаҷмаш тахминан 26 мегабайт ва санаи имрӯз соати 10:17 ҷой дода шуданд. 10:17 албатта ки бо вақти Москва аст, бо вақти ки амин сервер кор мекунад. Хуб, акнун файлро интихоб мекунем ва мо бояд ки онро аз архив барорем. Барои ин чӣ кор кардан лозим аст? Дар қисми болоӣ шумо якчанд тӯгмачаҳоро мебинед. Тӯгмачаи дуюмаш ин извлечь архив, яъне баровардани архив, кӯчондани файлҳо аз дохили архив ба дохили худи хостинг аст. Хуб, онро пахш мекунем. Каме албатта ки боз мунтазир мешавед ва чӣ қадar мебинед дар ҳамагӣ якчанд сония файлҳо аз дохили архив бароварда шуданд. қадами аввал архиви дар ин ҷой дода шударо шумо бояд ки пок кунед, чунки ҳангоми донистани суроғаи мустақим, яъне линки мустақим ба ин архивро дилхоҳ одам метавонанд ки сомонаи шуморо боргирӣ карда ба худашон гиранд. Барои ҳамин архивро мо пок мекунем. Барои ин кор онро интихоб карда тугмачаи сурхи дар боло бударо пахш мекунем ва удалит мекунем, яъне пок мекунем. Хуб, архив дигар нест дар хостинг. Акнун чӣ кор кардан лозим аст? Аз дохили ҳамин файлҳо файли wp-config.php-ро ба болаш як бор бо мушак нохун занед. Он бояд кушода шавад. Дар ин ҷо се сатри муҳиме ҳаст, ки мо бояд ба он аҳамият диҳем ва онро тағйир диҳем. Пеш аз ҳама сатри 23 ки номи баъзе маълумоти дар он ҷой дода шудааст, 26 номи истифодабаранда ва 29 калидвожа, парол. Мо онро метавонем аз баъзе маълумоти сохтамон гирем. Аниқтараш ҳангоме ки мо баъзе маълумотиро сохтем, чунин маълумотҳоро мо нусхабардорӣ карда гирифта будем. Ин баъзе данных онро нусхабардорӣ мекунем ва ба ҷои калимае ки пас аз dbname омадаги аст, ин номи баъзе маълумоти мо ки дар сервери локалӣ буд, онро аз ин ҷо пок карда ба ҷояш номи навро ҷой медиҳем. Ва ҳамчунин ин қадамҳоро бо номи истифодабаранда ва калидвожаи он такрор мекунем. хуб, ҳамаи тағйиротҳои заруриро мо анҷом додем. Акнун тугмачаи сохранить и закрытиро пахш карда метавонем ки бубинем ки сомонаи мо фаъол аст ё не. Барои ин ба домири техникӣ мегузарем. Агар ки шумо маҳкам накарда бошед онро, пеша ки мебинед ки айни ҳол дар браузери шумо чунин нишон дода мешавад, аммо ин танҳо дар дохили браузер аст ва вақте ки мо аз сари нав онро мекушоем, мебинем ки ҳамаи сомонаи мо, ҳамаи файлҳои сомонаи мо аллакай дар ин ҷо ҷойгир шудаанд. Хуб, ин буд чӣ қадar ки мебинед роҳи хеле осони ҷой додани сомона дар хостинг аст. барои оғози кор мо ба сомонаи wordpress.com мегузарем. шумо чунин саҳифаро мебинед ва дар бахши get started ё ин ки дар қисми болоии рост калимаҳои get started-ро мебинед, онро пахш кунед. бояд ки сабти ном шавем. ё ин ки яке аз роҳҳои осон аст, агар ки шумо дар системаи Google, яъне Gmail почта дошта бошед, пас биёед аз тугмачаи Continue with Google истифода бурда вориди ин сомона мешавем, сабти ном мешавем дар ин ҷо.
خب من آن را پخش میکنم و پشت خودم را در جیمیل انتخاب میکنم. قدم دوم start with a site type. چگونه تیپی سامانه ما ساختنی هستیم. در اصل عین حال مهم نیست که چگونه تیپ را ما انتخاب میکنیم، چون که به ما تنها اکاونت لازم است. برای این بلاگ را انتخاب کرده کانتینیو میگوییم. بگذار در اینجا یگان چیز نویسیم، یگان کلمه مای بلاگ می نویسیم، چیزی که باشد. خب اکنون در اینجا ما می توانیم که سراغ به خود انتخاب کنیم. خب دوستم گفت نقطه هوم نقطه بلاگ فری، یعنی که رایگان است. من همون را انتخاب میکنم و از طرفه هایی که پیشنهاد میکند start with free آن را انتخاب میکنم. دیگر شبکه پولکی است. خب کمی منتظر میشیم. شد ما صاحب اکاونت شدیم، حتی صاحب بلاگ هم شدیم، اما این قدر مهم نیست چون که به ما خودی اکاونت لازم بود. قدم دوم میگذاریم به سامانه خود و در قسم آخری آن علامتی سلش دراپ آن را پخش میکنیم، اضافه میکنیم و کلمه وپ تیره ادمین می نویسیم که منتظر میشیم. و در اینجا اگر که در یاد داشته باشید همون لوگین و همون کلید واژه پرولی که شما برای سامانه خود ساخته بودید آن را باید که وارد کنیم. من آن را الکی در برنامه که پس جای داده بودم، اکنون آن را در اینجا وارد میکنم. چخیلی که میبینید ما وارد سامانه شدیم. اکنون وارد انیقترش کنسول یعنی که پنل اداره کنی سامانه میگذاریم به بخش پلاگینی و پیش از همه پلاگین جت پک رو ما باید فعال گردانیم. پخش میکنیم اکتیویروwać. настроить Jetpack. و چیزی که میبینید از سبب اون که فعالیت این پلاگین با اکانت ما در سامانه وردپرس کام خیلی علاقمندی زیاد دارد، پس این پلاگین از ما میپرسد که پیوست کنیم با همین اکانت شما یا نه. من اپروف رو پخش میکنم، کمی منتظر میشه. خب در اینجا باز بلاگ رو انتخاب کرده کانتینیو میگم. در اینجا ساحه فعالیت رو انتخاب میکنم و از این طرف ها یگانتش رو انتخاب نکرده کمی پایین تر میریم و تومچه start with free رو انتخاب میکنیم. پخش میکنیم من اختارش و کمی منتظر شدن در کار است که باز به داخل سامانه برگردیم. خب سامانه ما الکی آماده شد، یعنی انیقترش پلاگین مذکور فعال گشت و ما میتوانیم که به بخش جورسازی آن میگذاریم настройки, написание, یعنی производительность بگذار включить ускорители сайта گویم، یعنی آن صورت و آن عکس هایی که شما در سامانتان جوگین میکنید به طور اتوماتی با سرورهای وردپرس میگذارند و از اونجا به خواننده شما نشان داده میشوند که صورتی سامانه شما را خیلی تیزتر میکند. Написание.
дар инҷо мо ягон чизро тағйир намедиҳем. Айни ҳол не чунин истад. Мегузарем ба бахши поделиться. кнопки поделиться яъне якчанд тӯбачаҳои шабакаи иҷтимоӣ аст, ки зери мақолаи шумо нишон дода мешавад, барои он ки хонандагон тавонанд ба зудӣ ва осонӣ онҳоро ба дӯстони худ фиристонанд. Обсуждение. Дар ин ҷо хеле муҳим аст ба фикри ман, ки инро фаъол гардонем дар бахши комментарӣ, яъне шарҳҳо, то ки хонандагони шумо тавонанд ба воситаи аккаунтҳои худ дар WordPress, дар Facebook ё ин ки Google Plus комментарии худро гузоранд, шарҳҳои худро гузоранд. хуб, онро фаъол кардем. Мегузарем ба бахши трафик. агар ки дар плагин дар тема яъне шаблоне ки шумо истифода мебаред бахши похожии запис яъне мақолаҳои шабеҳ набошад, пас инро метавонем дар ин ҷо фаъол кунем, ки мақолаҳои шабеҳро дар зери ҳар як мақола нишон диҳад. хуб, показывать изображение миниатюр мегӯем, чунки сураташро аксарашро нишон диҳад, то ин ки боз ҳам ҷолибтар бошад. ва безопасность. Дар ин ҷо мо метавонем ки контрол бесперебойни работи сайтҳоинро фаъол кунем. ҳангоме ки сомонаи шумо кор намекунад бо ин ё он сабабҳои техникӣ шояд ки бошад, ба почтаи шумо як паёме меравад, то ин ки шумо доимо хабардор бошед. хуб, jetpackро мо дигар намерасем, ин аллакай фаъол шуд. ба бахши консоль бояд агар гузарем, пас аз тахминан 24 ё 48 соат дар ҷои статистика омори сомонаи шумо нишон дода мешавад. айни ҳол албатта ки ҳеҷ чиз маводи ҳеҷ оморе нест, барои ҳамин ин ҷо холӣ аст. акнун мегузарем ба бахши плагини ва плагини Akismet-ро фаъол мекунем. ин хеле плагини муҳим аст, чунки барои мубориза бо спам ба шумо ёрӣ мерасонад. яъне ҳамаи он шарҳҳое ки ягон дахолат надоранд ба фаъолияти сомонаи шумо, онҳоро ба таври автоматӣ ҳамчун спам ишора мекунад. акнун чӣ кор мекунем? дар қисми болоӣ чунин як панели нав кушода мешавад, ки настройки своей учетной запись мегӯяд. Онро пахш мекунем. ва метавонем айни ҳол ба воситаи подключить через jetpack, воситаи ин тӯбача онро фаъол кунем. хеле ки ман гуфтам, ин ду плагини ҳаст, ки бо аккаунти шумо дар WordPress.com хеле алоқамандии зич доранд. аз тарофаҳои пешниҳодгашта якумаш Get Personal-ро интихоб мекунем ва дар қисми дасти рост мо метавонем ки маблағи онро ба 0 баробар кунем. аммо ба ҳар ҳол шумо бояд ки ин ҷо каме маълумот дар бораи худ ҷой диҳед. хуб, айни ҳол мо метавонем ки ин доменро нишон диҳем, аммо вақте ки ман тавсия медиҳам ки Akismet-ро танҳо он вақт фаъол гардонед, ки шумо домени асосиро харидорӣ мекунед. хуб, Continue with personal subscription мегӯем ва хеле ки мебинем мо бояд ин пунктҳоро интихоб кунем. хуб, ба таври автоматӣ плагин фаҳмид, ки мо ҳамин сомонаро дохил кардему, онро бояд ки фаъол гардонем. Барои ин Activate this site-ро пахш мекунем. ва инак хеле ки мебинед, плагини Akismet низ фаъол гашт. ва плагини ниҳоӣ мегузарем ба бахши плагине, ки мо бояд онро фаъол гардонем. WP Supercache аст. WP Supercache дар айни ҳол шояд ки ба шумо он қадар зарур набошад, аммо вақте ки сомонаи шумо соҳиби мақолаҳои зиёд мешавад, шумо бисёр чиз дар он нашр мекунеду
миқдори ташриф овардагон низ зиёд мешавад, пас кеш ба шумо зарур аст, чунки ҳамаи он вазнинӣ ки вобаста ба бисёр будани хонандагон, бисёр будани мақолаҳо ба сервер меравад, онро сабуктар мекунад. Барои ҳамин биёед хат ҳозир онро фаъол мекунем, танҳо то ки бинем ки чӣ гуна бахшҳо онро мо бояд истифода барем. Хуб, инҷоро отклонить гӯем мешавад ин паёмакро. Ва там мебинем ки плагин VP Supercache не активирован. Чтобы включить его, перейдите на страницу управления. И аз ҳаминҷа ҳам метавонем ҳамин калимаи страницу управлениеро пахш кунем. Ва мебинем ки кеширование включено. Рекомендовано, кеширование выключено. Ҳаминаш интихоб шудааст, аммо мо ба якмаш мегузарем. Кеширование включено мегӯем, обновить мегӯем. мегузарем ба консоль ва бо ҳамин навори омӯзишии худро ман ба охир мерасонам. Ташаккур барои диққат ва чӣ саволе ки доред метавонед дар зери ин навор нависед. Ташаккури зиёд дӯстони гиромӣ барои мароғ зоҳир кардан барои омӯхтани сохтани сомонаҳо ва тамошои ин навор. Мо ҳаракат мекунем ки инчунин ҳарчи зудтар ба шумо наворҳои навро шояд омода кунем ва барои нафароне ки мехоҳанд каму беш корашон дар сохтани сомона осонтар гардад, инчунин он сомонае ки мо дар ин навор дар давоми сохтани ин навор он сомонаро сохта омода кардем. файлҳои онро низ ман дар серверҳои худам он ҷойгир мекунам. Инчунин файли барномаи Open Server-ро метавонед ҳангоми хондани мақола онҳоро ба худ боргирӣ намоед ва барои осонтар шудани кори худ, барои осонтар шудани сохтани сомонаи ташкилоти худ онро бемалол истифода баред. ба шумо ташаккур барои диққат. умед дорам ки навори мазкур баъзе мушкилҳои сабаби осонтар шудани баъзе мушкилҳои шумо мешавад. чӣ саволе ки доред метавонед зери ин навор гузоред онҳоро. ман то қадри имкон худо хоҳад ба ҳамаи онҳо ҷавоб медиҳам. ташаккур барои диққат. барори кор.